Салом алейкум, мардуми шарифи Тоҷикистон. Овоз ҳаст? Овоз ҳаст, бародарон? Зинда бошед. Дӯстони азиз, ман як чизе ҳайрон ҳастам, ки имрӯз ҳаст 3% ҷавоно ва 2% падарои номардое, ки имрӯз дар пишти бо мо азоб кашидем, уже 31 сол шид. Ман 1 солу 10 моҳ мешава як ҷавон, ман ҳайрон ҳастам, ки на диншон, хоҳари миллат гуфт, худомона қуръат кард, Қуръони муқаддасмона қуръат кардам. Яке имрӯз ҳаб ҳастанд дар плива 2%, ки имрӯз бо ҳамун одамое, ки бо дастгирӣ кисан астаткаи Абдуллои Нурира плива. Ман бароям ҷавоно, барои ҷавоно, ки 3% зиёд нестам, 3% паталог беномусо, ҳам одамое, ки бо мехезем, дастгиришон мекунем, дар эфир мо мебуроем, мо ҳама чиз ба факт далел мондесем. Боз як бори дигар мемонам, чӣ мегӯяд ин миллат, миллати тоҷика? Ёра ман давно гӯш карда будам, ёра ман прямой занг задам, гуфтам: мина фарзанди иғволи шумо, мо 4 миллион зани тоҷика нобуд мекунем, мо ин миллата вай мекунем, бо ай группаи 24 экстремистош ин миллат оянда надорад. Имин Ҳусен Ашур, боз ман як видео мемонам, Ҳусен Ашуре, ки чӣ ки мардум мешиносад, калмир штагӣ бидиҳанд, хати ин ҳами одамоз мемонам, суратшона мебинед, ё бо ду кас бидиҳам, чап рост, шумо бифаҳмед, ду тухми чап рост ҳаст ку, ё ҳамо бои ақалудар бидиҳам, штагӣ бидиҳам, ки дар карташ 100 сум гузашта. Гуфта, ман мебурам, соатҳои соат меҷакам, очаи миллата фалон кунам, наху 100 сум да ман қадр дошта бошам. Қадре ки 1 рубл намеразад, шайтан. Боз як борега, имина барои шумо ҷавоно, имина барои 3%, ки имрӯз бовар накунед, чӣ қадар беномусен шумо, чӣ қадар. Гӯш кунед. Фаррух, оли гӯш кун. Ин мард дар гули пеша нигоҳ кунед. Ира бародарои дар Тикток бороться будесан зидди хоино, яъне мара видео рӯй кардан, мегӯянд, ки ту бо бача хобу хез дорӣ, ҳи мегӯянд уҷа давно. Гули пеша нигоҳ ки чӣ мегаӣ? Чумо ё ҳамаш чумо ҳастанд. Ҳам группҳое, ки ҳастанд, ҳамаш чумо ҳастанд. Гӯш кунед, чӣ мегаи миллати тоҷика. Қазоват наколи, хабка, гӯш кун. Имрӯз як ҳаракатай, гӯш кун. Охи, гӯш ку ту гапа. Прическаша нигоҳ кунед, ира прическаша. Савола ҷавоб те. Вақте ки ӯра ту мегӯӣ, ки як ҳараката, як ҳаракати сиёсия мегӯӣ, ӯ имрӯз бояд қатъи миллат ҳамсӯҳбат шавад, дили миллата биёвад, ки сари қудрат бия, ё ин ки ба ҷангу ҷанҷол омада миллата гирифтани шумо? Ман ба ҷои ака ҳамин ҳаракат мешидам, я барбари миллата ҳамин куз мемонду, мегӯйдум ба. Аки мега ки мо агар группа бисёр мебудум, ранги нами инами Ҳусейнак бовар кунед, ай пишти парда зура Ҳусейнак, ай та юбка зура нест дар ман ранги соқафаю. Шумо на дахл дора группа бисёр экстремисту ин ҳазратии пасмондаи чортаи иқбол. Шумо мард нестед дар ҳаёт. Мефаҳмед шумо? Шумо як номард, як курнамак одаме шумо. Шумо мард дар ин ҳаёт, худтон шумо мард ҳисоб накунед. Как будто ба ҷои Ҳусейн Ашур мебуда, миллатат вай мекарда. Охи исӯш, шумо ҳар дад як сучкаи европейский ҳастед. Ман гуфта будам, и дальше хоҳам гуфт. Худо ялла я барбар шен ами миллата. Ин миллат аст, ами миллат. Ба ҷои фахр кардӣ. Ба Худо қасам, агар аз ба ҷои ман ҳаракат мешудам, я барбари миллата мегӯйдум. Нигоҳ кунед. Ана ҳаминҷода 100 сум рӯиш мекунам. Ҳаминҷода 100 сум карташ намеояд. Гуфта мебурам сатои соат меҷакам, меҷакам. Сагит як рубла дар кор шавад, любой хел мести, любой хел. Мефаҳмӣ? Ила насибоша қариб омадиҷай. Кукн мекунам. Муқай намонда. Бо акаш буда, дударш буда, чорти дигарш небош кунед. Дай очаи миллата фалон кунед, оянда надорад. Нахо мара 100 сум рӯӣ кунед. Аммо одамое ки рӯӣ мекунед, бо очатона фалон мекунам. Вақти соат мешавад, ба гуфтаи бародари Исфандиёр, ё ҳамаш, ё уже нишон додан ки мо крисаем. Ҳамаш меравам Тоҷикистон, ҳаматона ами суме ки шумо рӯӣ кунед, хай нест, копейка рӯй мекунед, ҳамаша ё мард нестанд ки хат кунанд. Як қӯқати ё як пуфушка ҳамата мефурӯшад. Ҳамае ки шумо чикардем, гуфта будае ки Зафар имина барои чӣ ном дорад дар хок? Берӯз. Имина Берӯз касе ки пул рӯй мекунанд, боз телефона айдиси гирифтагиан Берӯз да. Ҳамон картое ки пул рӯй мекунанд. Копейка рӯзе. Копейки копейка. 18 моҳ гузашта 18 020 чанд рубл гузаштагия. Копейка. Де ҳамаша печать кунед, як рӯз кор меояд. Конечно, як рӯз кор меояд. Нахе муфаттишо коршон анҷом медиҳанд, вақти соатш мешавад. Нигоҳшон кунед. И главный спонсори Ҳусейн Ашурай. Акаи Ҳусейн Ашур қатъи инами ховай. Сад афсӯс, ҳама одамое ки дастгирӣ мекунед намеорад. Сад афсӯс. Шумо як бора варақ бизанед, ки ҳастанд ино? Баъд бигӯрем пиштишонро бигирем. Беномус, беномус чизи чӣ мешавад? Ку ягон барои мавзӯи имрӯзаи мо именно барои сатр, барои риш, барои азон ман мехоҳам ки ягон группа бисёри экстремистҳоро қабул кунам ё террористои чортои нуриро қабул кунам ва ишоншон бутам. Як бидурем бинависем ки ман группа бисёри экстремистҳо ва назарияҳои лох менависем, шумо менависем, иҷозат. Як қабултон кунем ва ишонтон бутам. Як бибурем. Ман ждатон мекунам, асоса бисёр чиҳо дорам, мехоҳам ишон бутам. Салом алейкум. Салом алейкум, ҳазратҷон, сози хубӣ? Шири хуб, моро ҳазрат нагу, бародар. Тинҷен, саломатиҳо хубай, падару модарам хуб. Шукри Худо. Ҳамин бародарҷон, дар бораи риши сатр гуфтӣ, ба Худо қасам, и Тоҷикистони мо ободай, яъне ки ман мафкураи хумо мегӯм, бародари азиз, Тоҷикистони мо ободай. Як минут, як минут, бародар, як минут. Ман як мемонем, баъд гап задам дигитар. Як минут беса, як минут. Гап зад, гап зад. Тоҷикистони мо ободай, бародари азиз, ҳамин қадар мисол ман дар Зарафшон кор кардам, дар дигар ҷоҳо кор кардам, масҷид мерафтем, меомадем, ба ҳурмати Худо, ака, як кас намегӯ ки чӣ ба ришит баландай, чӣ ба мисоли гап сатр дорӣ, чӣ ба намегӯ, ягон каса ба Худо қасам ғам намедоданд. Ина чӣ ба модари инаи бародари азиз ба сатрай. Валлоҳи биллоҳи қасам, и гурӯҳи Наҳзати 24 экстремизо, акай Аюб, раҳмат ба падару модарат ки мисоли гап дар фикри давлат ҳастӣ, дар фикри ватан ҳастӣ, дар фикри модару ёру бародари мо ҳастӣ, акаҷон. Ман минени хима мегӯм ки ба Худо қасам, Шукронаи асосгузори сулҳи ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон мекунам, ки ҳатто ман хизмат кардам, даже яка хизмат кардам, ба номи Худо қасам, на як солдат озор дидай, на як солдат по шикастай, на як солдат ягон чи. Ҳама валлоҳи қасам дар бораи хизмат, дар бораи свет, дар бораи инамюра, валлоҳ қасам, ака, одамошон ҷуртакорӣ мекунанд, бародари азиз, ки шаъну шарафи Тоҷикистони моро пас бананд. Не ки ира бидон, ака Аюб, ҳамин подшоҳе ки мо дорем, ира бидон, ки баробари паёмбари Худо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, ака, чунки Худованд ира интихоб кардагай, ҳамира, яъне ки ризқу рӯзӣ дода, ҳамин қадар моро нигаҳ мекунад. Не ки курнамакҳои ҳаромиёи ватан ифлосе, ки ватанмонро фурӯхтаест, яъне ки баъда капеки баъда лайк, ё одам намешаванд, ака Аюб, валлоҳи қасам, ё рӯи 24 одам нестанд, ака. Бародар, ман бисёр нестам, ям 200, 250 нафар зиёд нестанд. Як сол, қариб 2 сол мо мешавад. Ман ҳамашона медонам, нумошона аз зиёд медонам. Ҳамун чи эфирое ки мезгарона, ҳамаш ҳамун як лицои ҳароманд, дӯсти азиз. Охи хай, ё миллатфурӯшанд. Ба номи Худо, даже ман медонам, ака, ки сарш мекунанд. Гӯш кунед, бародар, ана баъд ба Худо бовар кунед, Худоро ақурат кардам. Э бародар, китоби Қуръон монам, ақурат кардам. Хай, гӯш кардем, охи бо бимонам, ман намехоҳам дигар, мехоҳам ки аёдам буброрам. Бо мегурам, бо пуштишон мегирам. Ин қадар беномус ҳамешдаида, бародар, часпидеси як бубро, айсара будро, бародар. Ҳатто ба Худо қасам, ира будам, ака Аюб, ира будам, ки ҳатто ба Худо қасам, падару модарамон дар ҳақтон дуо мекунад, бародар. Зинда бошӣ, бародар. Мо просто мегум, ман ба як ҳатто падар ма буромадам, ки модар дар ҳақтон дуои нек мекунад, бародари азиз. Зинда бошӣ, часпидеси, бародар. Ҳатто мисол гап барои даст Бародар, айсара будро, мардум тамошо кесан, кӯшиш кунед, ки мардум бифаҳма овозотонро. Мебахшед, бародари азиз. Салом, бародар. Оҳо, ака, омад овозом. Айсара будро, бародар, айсара, бахшиш, боз удалить мекунем. Айсара будро. Салом алейкум. Салом алейкум, ака Аюбҷон. Ва алейкум ассалом, бародар. Мо тарафдори ободи ватанем, мисол, ки ҳамихе ободияи ватани мо да, мисол, хай хоиное гӯе, ки хоино болошон да зулмай, айрӯи хоине ки мекунанд дар зидди ватан, айрӯи ҳами хонаи дар ёда зулм мешавад. Ин на дар Тоҷикистон, дар любой давлат, ки вақте ки шаҳрванд як давлат, ки дар давлаташ хоҳинӣ кард. Алё. Як бародари азиз. Дӯстони азиз, як минута. Ой, хел камтар. Дӯстони азиз, марҳамат, як видео мемонам. Ман чиқе ки ваъда дода будам, як 10 матчта ман съёмка кардагим, имрӯз як матчиша мемонем, имна шаҳри Левака, имна барои Риш. Нигоҳ кунем, вақте ки ман съёмка кардам, чӣ хел ҷавонон мезгаранд. Як ҷоя тамошо мекунем, ба мардум хеле пур шуд, ҷои семирият пур шуд, баъд мардума гӯш мекунем. Шаҳри Левака. Тамошо кунед. Ман гуфта будам дар эфир, ваъда додагӣ будам. Марҳамат, марҳамат, ҷои торат, шаҳри Левакан. Марҳамат. أكبر الله. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Группаи бисёри экстремистҳо маълумот ва назатиёи террористои запрещено. Даже ҷои великошон ки чӣ тариқа ия марамат. Одамое ки ҳастен, именно кадом шаҳру ноҳияе ки бошед, гапи ман именно мо одамои европейсиёда дахл дорад. А кадом шаҳру ноҳия ҳастен, агар ба ин видео боварӣ надошта бошен, бибуро шаҳр ноҳията бугӯ, ай тамоми шаҳру ноҳия занг мезанам, и дастгирӣ мекунам. Марамат бугӯ, забт мекунанд, роҳӣ мекунанд, намхе мемонанд. Имрӯз айбе ки имрӯз шумо риши сатр гуфтесед. Асри 21, 2023. Кай мо космос мепарем? Кай? Айб аст имрӯз. Чӣ қадар шумо миллата пас задистен шумо. Сатр риш, сатр риш. Группа бисёр экстремистҳо. Зафар, наркоман бовши. Риш дора? Группа бисёр. Лидериш мегӣ. Риш дора? Назатиёи террористои запрещенои остаткаи чорти нурӣ ки имрӯз мо шумо азоб кашидем аз пишти ӯ як ошибкае кард и лаънатӣ. Риш доре? Кабири криса. Дорае риш? Чӣ шумо гап мезанед? Чӣ гап мезанед худо? Мард бошем ку як кунед, шумо мутем ку худтон риш дорем, фақат риш мегем. Тамошо кардем, калон калон ки тамошо кардем, ки ҷавоно масҷид рафтесанд. Аммо ба ном лидеротон як савол буда, чӣ худат риш надорӣ? Хай кабири мара назатӣ нагин дига. Обрӯи мара пас кардед. Чӣ боигарӣ буд, ҳамаш рафт. Маретон. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом акаю. Чӣ хеле нака, сози хубӣ? Шукри Худо, шукри Худо. Бародар, дар Тоҷикистон ҳозӣ? Давай? Дар Тоҷикистон мегӯ? Ма? Не, дар Москва, акаҷон. Гап зан бародар. Хеле созин хубен ё қадорро дина гӯш кардам, хеле шагуфтум навуша. Алмаз марша. Зан талоқ қасам хӯрда буд, итам меём, утам меём, модари бечораша фиреб кардгиай. Ози меём, пага меём, рӯз. Бародар, камерата бикш, бародар, бахшиш, камерата бикш. Яке овозот хуб меяд. Гап зан Гуфтам ки бародар. Алмази ҳаромира мегум. Қасам худ ба модараш ки хайна занам талоқ то дуда суда хавачаш бечора авая калон кард то на имрӯза то фардора то хон ондак чӣ кард о хес омад айдур гап мезананд ё о мардак нестанд о ай пеш бояд гап зананд ай пеш айдур любой одам лақида намедонад. Алло. Бародар, ура мегум садқаи модар кунам. Лабай, ака Аюб. Овозон местай? Бале, бале. Ура мегум садқаи модар куна ӯ даюса. Ура садқаи модар. Айдур ҷакидан фоида надорад. Мардаки биё мардакита нишон битӣ. Ӯ эфир мекунад, ӯ қодам медрояд, айдур любой одам гап зад метавонад. Ту духка ай пеш гап зад, ту барое ки ҳунари кун надорӣ, бихе бира Тоҷикистон хай навгарӣ ки тараққиёта пеш бар, бира хонагиёта бо мегам ман президент мешавам, наме раиси чӣ мешавам. Я нолаи нун намева ҳалол бихӯраву ба илтимос хӯрдеса ҳамҷо даву бовам гапзан. Зинда бош бародар, зинда бош, мардума қабул кунем. Зинда бош. Гап нест, гап нест, ака, саломат бош. Хуб. Салом алейкум. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Сози бародар, саломатит хуба, авло хуба. Шукри Худо, шукри Худо. Худтон чӣ доред? Эша, бародари Эмомалӣ худо чӣ? Бале, бале, бале. Салом алейкум. Чӣ кардем, бародар? Аҳволо хуба, камерата бикш, бародар, камтар ҳами чӣ безебаи Тоҷикистон. Гап за, бародар. Чиёл дори, аҳволот хуба, бардам бахват иншоалло. Шукри Худо, бародар, шукри Худо. Ҳами як ҳафта як бор, ду бор баромесем, ҳами минени хумона қати ҳамватанони азиз баромада гап задесем. Хайву номардам ку намемонанд гап занем. Беҳтарин, беҳтарин. Аки мардум бояд ака гумроҳ набошад, бояд бифаҳмад ки мақсад алҳамдулилло Тоҷикистон пешрава, и пешрав мемона. И хоиноро мегӣ ки ака шия буданшона исбот ҳам кардан не ки бо баъзе гумроҳҳо мақсад аввала мусулмон гуфта бовар кардесиям. Агар ҳамин қадар фаҳмонӣ кама, яке мо ҳаракат мекунем ки иншоалло барномаҳое созем, нақша кашидагем дар Тоҷикистон иншоалло бояд барнома ташкил кунем. Мешава, ба наздикӣ мешава. Просто ман бигӯм ки мо ҳаминҷа ҳастем, мо ягон онҷо шидагӣ нестем. Бифаҳма хоино ки мо ҳаминҷа даем, мо шикастагӣ нестем, алҳамдулилло. Эй бародар, ё ки ҳастанд ки моро бешкананд, ё ки ҳастанд, бародар? Не, баъзе гуфта эй вай дар зиндон ай хеле ҳар фикри бемаъне карданд, ки алҳамдулилло мо ки тоза будем, мо ки тарафдори ватан будем, тарафдори ободӣ будем, тарафдори сулҳ будем, алҳамдулилло озодиро барои мо муяссар гашт. Ба Худованд ки рост бошед, иншаалло ҳама вақт озодӣ. Бале, бародар, бале. Чӣ масъала чия барои мавзӯъ, барои нисбати хоино чӣ масъала ҳастанд? Бародари Эмомалӣ, Алло. Овозот нест, бародар. Мегӯм нисбати хоино бо чӣ масъаларо пеш бурдесӣ? Алло. Часпидеста овозон? Дӯстони азиз, бахшиши зиёд, ман намедонам барои чӣ мешавад, тамоми чи ҳаст, мебахшен, санксия, бахшиши зиёд, бахшиш. Салому алайкум. Ассалому алайкум, ака, аю хубе созен, саломатон хуб аст? Шукри Худо, бародар, шукри Худо, камтар чашм намедонам барои чӣ, дӯсти азиз, тамоми чи шинохтен, ака Аюб ҷон? Лабай. Шинохтен, акаҷону? Бародари азиз, касе бошӣ набошӣ, ҳамватан ҳастӣ, марҳамат, бародар. Акаҷон, ман барои ҳама як чиз гуфтанӣ ҳастам, ки барои ҳамон ҳаромзодаҳо, хоинои давлат мегӯянд, ки дар Тоҷикистон сатр чи риш иҷоза наметаҳад, ихе мекунад, охе мекунад. Ин амайлаш, ин гапе ки гуфт, ҳамо шумо худтон, ҳамин Иқболгули ҳаром, барои чӣ сини яҳудӣ гашта гуфта, ки агар моро Израил як ёрдам тия, мо дар Тоҷикистон чизи Израила яҳудиро раҳ додести дар Тоҷикистон ку, пишти яҳудия гирифтеси ку, яҳудӣ худои моро. Бародари азиз, ю гум кунам шуморо, гум ку, бародар, мегӯем камтар як камтар пеш бирем, ба худо се рӯз ба худ нестем, гум шудам, брат, як охир ҳамин кофир кофир, бародар. Не, ма не, ҷавонора мегӯ, ки ҳамин ҷавоное ки гапи Ашура мегирад, гапи Иқболгула мегирад, гапи ҳамура мегирад, ҳамуо ба манфиати давлат неста. Ӯо дар ӯ ҷаҳози, дар ҳамун тарафи Европа куншон аз зур омадага, намедонанд чӣ кор кунанд. Барои ҳамин ҷавонора, ҳамин ҷавонора мегӯм, ки ҷавонора, ӯ ба манфиати шумо нест. Э одамо, камакак шумо танаввӯӣ кунед, акай Аюба нигоҳ кунед, ки пешниҳод кардеса, Иқбол худаш ки буд, кия, акай нами Бохтария нигоҳ кунед, ки бировардеса, ҳамино пешниҳод кардеса мардумда. Чем дар сайти вай дуромадами ҷавонора мегӯ, ки чем дар сайти вай дуромадана, як ютуб нами дуромадӣ, кинои индийский тамошо кун, да ӯ выигрыша, ё мультик тамошо кун, да ӯ хуба. Ё нодуруст мегӯм, акаю? Дина бародар занг мезанад, занг мезанад, мегӯяд, ки мара дар Тоҷикистон дела кардем. Мегӯм, барои чӣ? Мара касе бизӣ карда, ки ман лайк мондам, чӣ хел мара воҳ фаҳмидия. Мегӯм, ше бародар, технология и Тоҷикистон хеле пешравӣ дорад. Мегӯм шона, мегӯм шона, ки барои як лайк, барои як комментария, ки дастгирӣ мекунем террористҳо, экстремистон, шумо пишт панҷара мерем. Ба худо бо мегӯм, ҳамватанони азиз, то мадел телефонта меованд, то суратҳои телефонта меованд, чанд сурате дорӣ, чанд видеое дорӣ, видео гап зане, гап назане, ҳамааш мебирояд. На, акаяб ҷон, канали худумда, канали худумда. Пишти чурбан бирем, охи худаш мегӯяд, ки мартен зидди Российской Федерация гап занен, ротона нишон биден, комментария бинависен, пул рӯй кинен, вақте қабидантон, таваккалтон ба худо, ман ҳеҷ ҳадис намеям. Баъд мебирам, яки модари фалонӣ талбидеса, модари фалонина калуши пош дидагия. Ай, ман намефаҳмам, ӯ қай нестам, бародар, ду се фоизан яке тари беномус. Иншалло, акаеб ҷон, ма ами, акаеб ҷон, ма ай ҳами шумо ёд гирифтам, мақсад ҳами нотарсӣ чиза насамам дели манам буромадагим зидди ҳамун ҳаромзодаҳо дар каналам фридесам, дига зидди ҳамон кор мекунам мара. Бародар, ёра чӣ қадар зур шомадагие, ки чӣ қадар зур шомадагие, ду се через ду нафар уже, се нафар уже, через ду нафар уже кафири қатим гап задисе. Номери телефони ояндаи миллата, ки фақат дар эфир мо гино мекардем, автоматически ҳай вақте ки ман шумо шумо мегӯям, хел мега, ки абата ҳамара шумо гуфтеси. Хай, номери телефони мара ки дар сайтҳои шумо мемонад, ки ин группа бисёр экстремистҳо, ин аз сайтҳои остаткаи чорти Абдуллои Нурӣ. Мефаҳмӣ, бародар, ё чӣ қадар ҳуй додагиам? Не ки санксия аст ҷои мода, пуштуро мехоҳам, бисёр суратҳоро бимонам, бисёр чизҳоро бимонам, нашеса, намекашда ба як зур кӯҳакаиса. Любой кора кардам, не ки дидесем, ки аввал мечаспа, баъд хуб мешавад. Яку хай нестам, як моҳ якним пас мерем Тоҷикистон, насиб боша, баъд автоматически мегирем. Мефаҳмӣ, бародар, чӣ қадар тарсидагӣ ҳастан аз шумо, бародар, ай канали шумо чӣ қадар тарсидагӣ? Як Бале. Гап зан. Як чи гуфтанӣ, як чи дига мегӯм барои ҳамин ҳаромзода. Ма ҳамин я ҳамин дар Тоҷикистон қатъи як афғон ҳам хеш суҳбат кардем, таксист буда. Суҳбат кардем, як гапи зур гуфт. Ба худо гуфт, шумо гуфт ҳамин Салом алейкум. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи баракатуҳ. Ва алейкум ассалом. Гап зад, бародар. Зинда бош, бобои Аюбҷон, ба номи Худо як ҷаҳон ташаккур бардоштем. Ҳами ту дона Худо, ҳами мара мешиноси, бобои Аюбҷон? Хеш бош, як хеле гап задӣ, ки охир ман туро ҷо мешиносам. Ина нигоҳ кун, ина нигоҳ, бобои Аюб, валлоҳ биллоҳ таоллоҳи қасам, агар ки дурӯғ бошад, хоинои давлат худшон мисоли гап ин қасама бовар мекунад. Хай, ба яҳудаму падару модаршон лаънат, ин қадар бобои Аюб. Бобо. Бобои Аюб, ҷон безеба минус баъд мисоли гап чӣ дар кора минус мисоли гап гуфтан барои лаънатиё. Мо меҳнат мекунем барои меҳнати худмон айда мисоли гап. Гӯш ки бобои Аюб, валлоҳи қасам, валлоҳи қасам мехӯрам, ҳами коре ки ҷаноби олӣ дар ҳаққи миллат кардесай, дар падари ӯти ҳамун Муҳаммад Иқболо лаънат, дар вақти ҷанг рафта ҳамун галубҳои оташ ай киҷо оварда, ё ки фарз кардем ай хиди Афғонистон отини кумитаи Ҳусейн Ашуро кашида оварда, ҳамаша дар вақте ки мардум ай хонаш берун баромада наметавонист, лаънатиё бимешинанд, имрӯз гап мезананд. Э падари очатон лаънат, шумо як яҳудие не. Ба номи Аллоҳ қасам, бобои Аюб, ман ҳамин корро вообще хушам набудуму, лекин ҳамин рӯз омада ку мара як чи аламу мекунад. Ман дар ғарибиам, ягон ҷои чиш нест, алҳамдулиллоҳ, ҳам хондесам мисоли гап, ҳам ризқ наёфтесам, лекин ман як чида кайф мекунам, кори ҷаноби олӣ ки тамоми давлат эътирофш мекунад, тамоми давлат. Ин ду се ҳароме ки меган, муш меган ҷаноби олиро, ва муш худаш мегиреза мисоли гап, ва шумо муш набошед, ҳаромзодаҳо куҷо мегирезед? Биё хайна муш, мисоли мо муш, ина мо муш, ина биёед мардем, биёед, шумо як беватанед, як бекафанед, падари очатон лаънат. Шумо агар ин қадар зӯр бошед, ин қадар мустаҳкам бошед, шумо се-чор галубоё гир кардед, шумо билад имрӯз омада гап мезанед. Лаънати Аллоҳ бар сартон. Бародар, овозат безеб безеб, бародар, бародарҷон, овозат безеб безеб, бародар. Илтимос, бобои Аюб, Аюб, бобои Аюб, мара нарор ки ман ба худо дилам мекафа, чанд қаши хосум дил мамихе холӣ. Хай бародар, як ҷой ба як соат эфир мекунем, як ҷои соза илтимос мекунам, мардум 1300 чанд нафар мардум тамошо дорад. Илтимос мекунам, як ҷои соза биёда. Овоз, овоз нормал ё на, бобои Аюб? Овоз безеб безеб, бародар. Ина овоз як камтаре ки дигар. Як ҷои соза бе, айсара будро бо қабул мекунам, бародар, айсара будро, илтимос. Илтимос қабул кун, ака. Майлаш, майлаш, бародар, ман ая лав, ман тарин ая лав қабул мекунам, ая лав. Зинда бош. Чӣ? Я бубро айсара будро, бародар. Салом алейкум. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Чӣ хел, акай Аюб? Шукри Худо, бародар. Саломатиён аст, коро хуб? Шукри Худо, ҳама хуб. Акай Аюб, ман ҳамин пеш аз барнома шумо як пешниҳод доштам. Чӣ пешниҳод доштем? Пешниҳод ҳамин ки аввал ҳамин бо забони тоҷикӣ ҳарф заданро хубтар омӯзед, беҳтар мешуд, баъд барнома кунед. Ки ами биё баҳс кунем демократия. Бифром ба забони русӣ нимша гап мезанам, бифром ба забони тоҷикӣ. Мефаҳмӣ? Чӣ хеле фром гап мезанам. Барое ки миллата миллата ин хеле чӣ накун. Миллат эст, гӯш ку, миллат ҳар гап гуфтеса, худо тақурат кардан, китоби муқаддас ақурат кардан, намебирояд гап намезанем, як барои чорта их як гапое ки ман мезанам, оро охи ба тоҷикӣ ёра гуфта ман наметавонам. Ба урусӣ гуфтан. Акай Аюб, акай Аюб. Аввал ҳар гап зани та ёд бигӣ. Акай Аюб. Ман дигар мегардам пишти чип чип пут када. Шафшаф набудам, ҳамин шафтолу бугу бира. Салом алейкум. Салом алейкум. Максим, салом алейкум. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Сӯзи ака, сӯз саломатӣ хуба? Чунки ака чанд қашида ҳами дуромада ҳастем, вообще нашида ҳастем қатъи гап задан. Гуфтум яде сухан кунем қатъи худат ака. Гап задан. Барои ҳами эфири худат беҳад хурсанд шудем, хеле бачаҳо бедор шуданд, хеле бародаро дар роҳи рост рафта ҳастанд. Фаҳмиди ака? Эй бародари азиз, як чизо муҳим да ака ҷон. Мехоҳам ки эфир мода 1% фоида киса, 1%. Мора бародари азиз, именно картошкуна, именно судбозӣ дорем, ами бовар кунем, накунем, ранг намуди мара бибинем, ба мегӯем ки исоқ фаюб ихел ихел. Мо иёро бояд маҳкамшон кунем, мефаҳмӣ? Бе ягон юрист, бе ягон адвокат, то прокуратураро овардам, шонакам хел папка кардем, мондамаш. То ҳамҷаро овардам. Имрӯз пага меравад, тамом. Ин мода 1% аст, дӯсти азиз. Не ки бояд эфира гузарондан накунад. Барое ки бародари азиз, ами программае ки мо гузарондесем, ами система. Тамоми чиза задемаш. Пулакишан кардем ки ами начаспа, не ки дидесем ки кам-кам эфир намечаспа, не ки баъд эфир тамошо кунӣ, чу намечаспа. Барои санксия, бародари азиз. Барои тасдидан $100 задемаш, $100 задемаш, бародар. Wi-Fi намҷа 24 компютер кор мекунад, 100% намида кам-кам мечаспа. Бо отдельно ду Wi-Fi дигар. Хай бародар, кӯшиш кардесем, яр санксия админ мешавад бародар. Акай Аюб, ман худам айноҳияи Нурободам, фаҳмиде? Ай Нурободам. Ҳамин одамое ки мехезанд мегӯянд ки мо гап мезанем, мо мерем ватангиран, як хелеш номи хича нависта наметавона, уже ватангир шидааст. Ай ҳамон одаморо бигӯ ки ҳамин ноҳияи Нуробод бираванд, ҷамоати Муҷахар, дар ҳамон ҷо чанд қадар мардуми қурғон дар ҳамон ҷо гур каагӣ шида мазорода. Айрӯи чӣ? Айрӯи ан ҳами ҳаромо ки сир кардан мардума греза кардан, рафтан дар ҳамон ҷо. Ман ёшум, не ки бобиёи мо нақл мекунанд ки чӣ азобо дар сари мардум буд, мардуми қурғону кулоб. Барои чӣ қурғон? Барое ки мо калон шудем, мошино истодагиан, мегӯем ин меҳмоно якҷоян, мегӯяд ки ба сари падару модарошон омадан хабаргирӣ манзил. Барои моро фаҳмондан ки инами рӯзи сиёҳ, инами духтарои 18-соларо айқчоқҳои модарашон мебурдан, зино мекунанд. Ё ҳозир давлатгир шудан, ё ман номи Аллоҳ қасама ки ман мегӯм инами халқе ки ҳамаи ҳамин ноҳияи Нурободро медонам, ягон камбудӣ нест, ҳамаш 100% кор кайсанд, мардум ба меҳнат хичунанд. Ман ҳамин дарунои инами турмаҳо пур шидагия бародар. Айрӯи чӣ? Айрӯи лайкмон, подписатсия ки охир ҳамаша мебинем, модараро, гирёҳошона, бародаро азиз, ин мардума бедор кунанд дар кор. Ё хиёл менанд ки группа создават кардан, нишон додан, мо мерем. Ҳамон қайдга давлати мо бақувват мешавад, ҳамон қайдга давлати мо пешравӣ мекунад. Барои мо явна медонем ки враг дорем. Барои ҳамин бародари азиз, конкретни рафтан бигӣ, конкретни поддержка ҳастай. Сағирои ёш, дастойни бачаҳо бедор шидаистанд. Чӣ дар кора ки ҳамин як касе мерава мега ку собака лает, караван идёт. Рафтан мегирем о период. Бародар, бародар, хай надидеси, ман мондесам, ҳамин гапура бояд ман намонам, баро ки иҷа моро қариб аз 30 чанд фоиз, уже 41% дар хесеса ки зани ин миллати тоҷик тамошо дорад, ман намехоҳам бимонам, хай дидесон охи. Миллат ҳам мега вай мекунем, религиятона вай мекунем, Қуръони муқаддасона вай кардан, бо мегӯянд ҳаст ду се шакале ки бо дастгиришон мекунанд. Ман намедонам ду се фоизе ки имрӯз дастгиришон кисан чӣ қадар беномус будиян ино. Қачон чӣ хел гап Ҳар як суханое мегӯй по фактам. Бародар, бояд мардуми мо бидунанд дар чӣ ҳоло будем. Ай Афғонистон, ай ҳар ҷо дар се част тақсим шудаги ба Тоҷикистон, дар се част гирифтагӣ будан, ҳар тараф кашокаш, духтарора зино кардан, моли мардума бурдан. Даже модаро мегӯянд ки нон мебастем ку, кампирако мегӯянд ки нон мебастем, нон намехӯрдан кӯдакон, меоманд ба сари автомат мегирифтан, мебурдан ономона. Бо гиҷоё гап мезананд ки мақсад мо бирем, чӣ хеле оводӣ мекунанд. 100 сум дар карта парто, 50 сум дар карта парто, давлата гирифтаниянд. Ӯ одами миллиардерае ки мехеза давлат мега. Дар гиҷо давлата ёрдам каагиянд. Чор муҳоҷир меяд бечоро дар ҳаминҷа дар стройка айрӯи гумроҳшудагӣ ё мехезанд медроранд ҳаминора лайка биҷиқе. Ӯ кӯдакҳо намедонанд, барое ки бобию падару модараш нафаҳмида ки чӣ рӯзо гузарондагие мо дар давлат. И ба сари давлата чӣ азобо қати мардум омадагианд. Худат ҳамаша 100% гуфтаисай бародар, фақат период дар чӣ разе боша, ба худо мо сражат мекунем, мо мехезем, мо ҳамамон қатӣ кунем. Зинда бошӣ бародар, зинда бошӣ, зинда бошӣ бародар. Агар рақамот яке возможно боша, ман қати худ бояд суҳбат кунам. Насиб боша, як фикр кесам ки телефони мара дар сайтҳои шумо мондиян, ҳамин вақте эфир мебурам, уже автоматически рафтеса. Лекин ман кӯшиш мекунем, ягон хел мекунем, ман ро гуфтесам. Ҳамин эфирда номерои телефоне ки дар ҳамин и канал бо телефон дошт, WhatsApp, Telegram ҳама чиз дошт. Ҳозир эфирда дар сайтҳои шумо мемонад. Мефаҳмем бародар. Барои ман ягон роҳ меёбам ки ягон номери телефон бимонад. Хай дидем номардора. Шумо ё рафтан мегиранд, ё ҳамин раҳшон қати рафтан, ё ҳеҷ ай дастшон ҳам як солош қати задаистанд. Эй, ё бародар. Ира модарошон мегӯянд ки бекафан як оқи падар, оқи модар, зан талоқ, намедонам, даюс, ҳамин вақте ки зан зар додӣ, ду бор бо гирифт, ӯ даюсия ба ислом бигирем. Мефаҳмӣ? Ӯ як даюс тараф то мезанад. Ҳамун хонаи алма задем, хонаи алма задем, гуфтем ин гиҷо ба сараш давлат, бо рафта шиму костюм пӯшида як галаструка зада, дар пушташ як картинкара мондагӣ, як как будто дар ягон ҷой беҳад чӣ мондаги, картинка набошам. Гапа зади, акаҷон, гапа зади, ҳамун картинкае ки рӯш намонда, 50 евроӣ мета дар бачаи Иқбол, ӯ ҳамун чеҳрамун чӣ мекунад, бародар? Ин метавонӣ ки видео тагирон кунӣ, ман тара ҷои худам да мемонам, ака. Ҳамин ҷои мада гап мезанем, мисол мегӯям. Ҳамин хел 50 евро мета, ҳамин хел мондесаш. Очаш қарздор. Ӯ мегӯяд, шӯи ман пушти мера, шӯи ман мега, ай пушти рафт мега. Ман мехоҳам шумо баъд гардон, бачаам баъд нагардонам. Бачаам кума биёра, сағирошон бигира. Ман дар кор нест, мега, ман шум бигарда. 68 сола аст. Яке 50 евро додиса. Мебро охир на бовар кунем ку ҳамин рӯзо ҳам коротки коротки мепартам, мегӯянд аюб бимон, охир ман зум мекашам. Барои ки моро дигар миллатҳо тамошо кардесанд. Ӯ як чорт одама, мефаҳмӣ, чӣ қадар бо бесаводи уш ман тари буд лаънатӣ надидам. Ҳашт карашаша намедонад чанда. 9 миллиона мега аҳолии мо. Мефаҳмӣ бародар? Ё ҳама шаҳри бесаводишон. Миллата пас задесан, акаҷон, дигар тамом. Миллата пас задесан, тамом, дигар ягон шаҳришон. Ака Аюб, ман тура мегӯям ки хеле вақте ки худат ба дилу гурда буромадиву ҳамин роҳа ки рафтӣ, иншоаллоҳ ки бачаҳо бисёр ҳама ҳамин дастои нест, бачаҳое ки гап мезананд, ҳамаш таисанд ки бародарро дастгирӣ мекунем ҳамаи маҳал, барое ки бачаҳои Нуробод ҳамаш медонанд ки дар чӣ рӯзои сиёҳ гузаронданд. Яде видео ай ноҳияи Нуробод, ноҳияи Нуробод ира фанка я пул гирифта, ҳамун начальникҳое ҳастанд ку ҳамаш қати мо гап мезананд. Ака Аюб, ҷои гап омад, ман худам дар даруни тюрмаем. Барои чӣ гуфтумад ки ай тюрма бояд ки ту бояд ҳамун як модароро съёмка ягон видео кунӣ ки э бародаро, э апоҳо, хоҳарон, модаро, бачаҳотун дар даруни тюрма шампун намеён саршон обшон, ба чӣ сабаб? Ки ба сабаб як лайки ҳаром омадагӣ шиштагиан 10 соли срок гирифтаистанд. Гиҷо бесаркалун фарзандошонро роҳӣ мекунанд. Барои ҳамин қадар мо шаврӯзи дунё инҷа гудагунем, ба худу гарени қин шидаиста. Айноя чӣ коғазе мегӯем ку, чӣ намуде коғазе дар кори мо дар Россия шиштагием. Ба ин ҳамин Россияро роҳӣ мекунанд ки шаҳрванди Тоҷикистон, ин миллати мо ҳар коғазҳои нами даркоша бо ҳамаша мекунанд, роҳӣ мекунанд ки чӣ намуд моро ёрдам кайсанд. Як 24 миллате дар ҳамин ҷа, а ягон миллат наомад ки дар даруни ҳамин ҷа аҳамияти Тоҷикистон омад, Зариф омад дар даруни ҳамин зиндон дуромад, гуфт ки миллати ман ҳамаро дар масҷид ҷамъ кард, гуфт ки чӣ кам будӣ доред? Ҳамаи миллатҳои дигар ҳайрон шуданд ки мегӯянд Тоҷикистон аби ҳама давлати майда хес омад, миллатша дар тюрма дастгирӣ дорад. Номаш Зариф Аймадшоҳ омад, омад дар масҷид ҳамаро ҷамъ кард. Барои ҳамин қадар ҳамин модароро бигӯен, видео кунем, бигӯям ку акан просьба бачаҳои зино ки видео ку бигӯе бародаро, э акоҳо, хоҳаро, рӯй накуне бачаҳотуна. Ай 2 соли хизмат мегирезман рӯй мекунанд, дар инҷа 10 сол срок мегиранд. 10 сол срок да ба гиряу нула, ба ё аҳамияташ гунаҳгор, ё давлаташ гунаҳгор, ягон ҷош гунаҳгор нестанд. Ҳамин касе ки гуноҳ кард, дар гуноҳ ҷавоб мегӯяд, дар ин дунёшон, дар ӯ дунёшон. Метавонӣ ака инам хе буромада гап зан, ҳамон модаро ки рӯй накуне фарзандотуна бесаркалун. Инами ҳар роҳҳои ҳаром дар рафтан мегиранд. Шер нара нами ай ҳамин бачаҳо хеле аз хоҳишид ки ҳамун ака Аюб дар буброи мақсад гап зананд, мақсад ҳамун модароро бигӯ ки ҳамин хелое ки карде бесаркалон роӣ накне бачаҳо кунад. 2 соли хизмат кадом давлат ё хизмат меган ака Аюб, медонӣ маънои гапи ӯ чи аст? Давлат сис шавад, беармия шавад, спокойни мо будрӯй. Ё ба ин сабаб армия охи кадом давлат беармия мешавад? Турсияра ку рӯи даст мегардонанд, ҳам ё ки Турсия беҳтарин ҷой, вақте ки Эрдоган кандидат 50% шуст гар. И чем хубӣ кунӣ ку ба ҳамун қадар дар сарат мероянд. Ё ҳамин гуфтаистанд армия хизмат роӣ мекунанд бачаҳотона. Охи хизмат роиш кардан дар хизмат заданаш ки задаш? Бо солдат тоҷик задаш. Нарафт бачаи ҷаноб бизанаш ё ки ту бизаниш дигар дигараш бизанад. Байни худ чунин миллат ҳамин хел сарсахте мо. Барои ҳамун қадар ё ҳамаи роҳшон ки барои мега ки зан талоқ мехоҳад ки кучуа мега хизмат намерад. Охе бача, хизмат дар давлат дар ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон дар калашае ки хизмати падару модарро кунад. Вақте ки мо хизмат як давлати қирғиз қатъӣ задем, чӣ хешид ака? Як рӯза ҷанг буд. Армия дошта бошад давлат, бояд мустаҳкам бошад. Ҳар як падару модар бояд фарзандша роҳӣ кунад хизмат. 2 бачаи тағои ман рафтанд хизмат карданд. Ҳамон қадар ба сари баланд омаданд ки бо тӯй кардан, ҳамон қадар тӯй калон кард, бо дар тӯйш рафтан гуфтанд ки солдата ҳеч нагем. Мақсад чӣ хеле мебораш тӯй кардан бигиранд. Ҳама тараф давлати мо дастгирӣ кайса. Шери нар фақат период Тоҷикистон ба пеш. Кӯшиш мекунем ягон роҳ кофтесем қади бачаҳо, бародаро ки дастгирӣ мекунанд. Роҳ кофтесем ки телефон бимонем бародар, ягон телефон, ягон роҳ. Бош мо фикр кунем ҳафтаига нашоша ягон связи бояд чиам бояд боша бародар. Барои ки мардуми оддӣ як хелеш просто телефони доранд ки наметавонад омада, бояд бо ҳам минени худшонам гап зананд бародар. Мефаҳмед? Шери нар як гап мегӯм, ин ҳаминҷа бачаҳои колхозобод дар ҳамин ноҳияи Нуробод аксарияташ начальниканд. Ба худо дар ҳамин мардум айпӯя хеша мепурсӣ, мега ба худо 100%. Ҳамин ягон камбудиш нест. Ҳамон ха мегам чу ҳамин ба худо қасам мусфедор роҳӣ мекунем, ягон коғаз мешавад, ба номи худо қасам даже без проблема метиҳанд. Ҳама раҳ рӯ 100%. Ҳамон вақте ки масҷида ё ки чизе меган ку ё фақат қапида, агар ин тараф бигирӣ ислома меқапанд. Ҳамин кадом тарафе бигирӣ диқчун айкон тараф то мехтанд. Ҳамон масҷид ҳам ку айрӯи ду кас мехеза ҷанг мекунад, ташмия шур мезанад ки онҷо ҷанг буд. Мехеза маҳкамаш мекунад. Барои чи айрӯи хучун як хелеш ҷанг мекунад? Бо да ҳамон ҷарам хучун доран ҳамин хели шерсиёркҳои ҳамиёанда специально ҷанг мекунанд, ҷанга медозанд барои маҳкам кунада, видео кунад, ба ёра роҳӣ кунад ки фалон масҷидам маҳкам кунад. Ё ҳамаш айрӯи ҳамиёанд. Шери нар ҳамаи маҳал период вале иншоаллоҳ номерот ҳамиён бо дар эфир мероем. Фақат ҳамин модароро як видео кун ки фарзандоро бесаркалон роҳӣ накунанд, барое ки дар ин балоҳо гирифтор мешаванд. Давай мо дальше гӯшт мекунем. Шери нар дар ҳамин поёноем кӯшиш мекунем WhatsApp я баро када ҳуй мекунем. Хай номардӣ кисан мефаҳмем бародар. Барое ки WhatsApp соатҳои соат як хелеш барои ягон документиш, барои як чи мара занг мезад, бепул ман ёрдамшон мекунам. Дидем чӣ қадар медонам ки соқфави бисёр ёрдам кардеса. Ан хел номардӣ кардан, номарои мара дар сайтҳои отошон монда. Хай шуморо шумо мегӯям. Ман сигди дар омадам, тари сайтҳоро нав айн падамато ман шинависам. Хай зидди миллат ҳастанд. Хай миллат гирифтан гуфтан ҳамаша вай мекунем. Хай дигар бо намедонем мардум. Миллати мо ба худо шери нарам ба овурман дар любой ҷо гап мезанам. Ҳамаш 100% рафтаиса. Як Тоҷикистон ки мо на нефт дорем, на газ дорем, шери на ҳеч надорем, Тоҷикистонро ободӣ шавем. Барои ки политик дорем ака. Барои ки политик дорем. Мефаҳмӣ? Политикаю. Ҷаноб Олӣ. Ин ака нигоҳ кунда. Муллошани ба худо 5 сол бихон, аймада бо юристу хуб меша бародар. И прокуратура любой чиро меобине ки бародари азиз ба гуфтаи Муаммар Каддафи, Саддам Ҳусайн, Сталин, он одамое ки хай бибине ки чӣ қадар серии при буд, бовар кунед ку мегӯянд ки политика ёфтан 35 сол ки бо амро тайёр кунӣ. Ака Аюб як чизи дигар мегӯм, ҳозир баъд тамом дигар мебуроем. Шер на нигоҳ кунда ҳамин миллати Озарбойҷоно беҳақ давлат шуд, бигем ки ба гуфтаи мардум мехоҳем ки тенҷа. Она шоба дар даруни ҳамин помидору бодиринг мепӯсанд мераванд, инами лой канда кор кайсан не ки ҳамун Илҳом Алия як гап гуфт, мехезан ба сарта ҷанг мекунанд. Раҳмат ба бародари азиз. Як духтар ҳамкурси ман духтар аст, духтари урус аст. Мефаҳми як гапе ки ҳам безеб гуфт, мо дарси история да будем, ёдам аст. История буд. Ба худо хез як таза дошт. Мефаҳми бародар? Ба худо ё ку гарани чӣ мекунанд? Барои анами обрӯ гирифтан. Мехезанд даст дар сари мо ва менан миллати мо. Хесаю асрат ка нури гап задеса, политики мара пан задеса, акма хаб кунам? Не, бародар, ман нанг номус дорам. Мара тарбия кард, миллатам ором автономия гардондаш, байрақи мара ба тамоми дунё боло кард, ман хаб кунам, бимбарам охир мард. Лаънат ба он модаре ки агар ман хаб кунам, ки ин модаре ки мана шири сафед, лаънат ба он модар. Мара политики мара ҳар гап десам, ман хаб кунам. Ман нигоҳ кун читаи шумо мекунам ёрам. Набоши бародар, акаҷонома ин проблема. Саломат бошӣ, Аллоҳ нигаҳбонат боша. Ҳамаи маҳал период. Сар хам кардан дар кор нест. Тоҷикистон ба пеш. Зинда бошад. Салом алейкум. Салом алейкум. Ва алейкум салом. Хуби тензи акаю? Шукри худо бародар. Саломатон хубан? Алҳамдулилло бародар. Зинда бошед, зинда бошед. Зинда бошед бародар, зинда бошед бародар. Бошед. Инамира бисёр барои мардум талаб дорад ки инамира чӣ ба хапам барои гапое ки зад як дьявол, як шайтан гапе зад ки балкин то за мардум успокоит нашисан яхелаш беҳад бисёр барои ки чӣ ба ё мебуроянд гап мезананд, ё ҳамаш ҳамон одамои кияну одамои кабирияну ҳама ё анго як проституткаи дига ҳастанд ки барои чӣ имрӯз дар як чорт хапанд ва ҳар ки охи гапое ки зад ӯ лаънатӣ ки дар эфирҳои запрещено мебуроянд бо ӯ ба ном мусулмон иқболи чумо бо меяги ӯ буромад қати гап назад. Ман қати як нокофир чӣ хел гап занам? Кофире ки буромад бо ҳар ки тари гап омад ягон гушнаги набуда. Бо буромада мара гуфта ягон сура бугу. Мара кофир гуфта сура бугу. Мара дар чӣ қарм кард ки Қуръони мара бо пеш шуда монда. Чорт. Ман мебурам, ман ақрон мекунам. Далбаю. Ту мебуроӣ. Тураҷозодат мебуроя. Кабирик мебуроя. Зафарат мебуроя. Ман шуморо ваъда додаги будам. Ҳамаи шумо мебуроед. Ҳама. Боз бесе ман бисёр чиҳо дорам. Ман шом тумтум худо мебуроед. Бовар кунед маро. Ман ҳеҷ ка қатъи ақорат намекунам. Як кофир буромад бо и издеваться буд просто. Қуръона монда хандидесай бо. Ман чӣ хел кофир гап занам? Чӣ хел? Кофир аст ӯ, ӯро оилааш кофир аст. Аки як далбаю рафта Израил дар Маккаи очаш спермаи евро як чика дуромад надуромад ки тамом уже зидди ислом. Лаънат бахши шаҳрванди қатъиам гап мезанам. Як кофир одам аст. Мо муллоро пурсидем бисёр пешнамозоро хуб қатъи салом додан ту уже раянда рафтӣ. Нами чи ном доранд ами нами шакалоро ози тамошо кунед як минута. Ами мардум рӯй мекунанд, ман тамошошон мекунам, нигоҳш кунед ина нигоҳ кунед як мирғи дига, як чорти дига ина нигоҳш кунед мера. Як ундукай, ундук мефаҳмӣ? Як кончини. Ту мебурӣ далбаюб, чун чи гап мезанӣ, Тоҷикистон пас дадеси ҳаром. Метра гуфтам такариш. Ман пешум набошам, помо дақтақ бимонам ришта биканам матра ҳаром. Чӣ мана мебурӣ гап занӣ? Метарсӣ? Шуморо зуртон ба як шаҳрванди мусулмони дига мерасад. Сирия, Багдад, Ливия. Бародари мусулмон қатӣ рафтен давлатҳое ки бовар кунед ки аз Европа қариб 50 сол пешравӣ доштанд. Чикоршон кардем? Чикоршон кардем? Тухмуторшон кардем. 100 соло ақибшон кашондем. 100 соло шумо ақиб кашондем. Охир намехоҳам гап занам. Эй шакал намитра гуфтам ҳар минут сикутат лақидеси, чорт, криса вонючий. Чӣ ба намебурӣ гап занӣ зидди як шакали як Беномуси дигар, ранги як беномуси дигар. Чӣ ба гап намезанӣ? Шумо ва иам карта мондагиай кор кардесед. Не, не, намира ман мегӯм, намира ҳозир ҳамин намира. Инами, инами. Ҳозир як инам. Ина няша нигоҳ кар. Изори намедонем, изори бо калон питух дигаша дасташ кашидагиай. Мебинед шумо эй ҳаромо, эй шакало. Ин миллат ӯ чизи ӯ миллат аввал шумо мегуфтем мо меоем ин миллат алиф мекунем, яъне тоҷики нав. Далбаё қати ман буромадагиай алоқа. Мо тоҷики нав мехоҳем. Ман мегӯм чӣ тоҷики нав, эй ҳаром. Бояд 3 миллион тоҷика нобуд кунанд дар курай. Чӣ хел мегӯм? Ай чил боло ҳамаро нобуд кунанд дар курай. Чӣ хел бифаҳмем мо ёра? Чӣ хел бифаҳмем ёра, эй бародаро? Ман мегӯям ки шумо қаюта қати мо гап намезанӣ. Ту телефонта мекушӣ. Ман чӣ қадр ё гап занам? Ё 3 миллион моро нобуд кардания. Ман қадр ё чӣ хел гап занам? Эй бародарои азиз, ҳамватанони азиз, ман ҳама ин шакало қати ман гап задагия. Мефаҳмед? Фақат ё хун мехоҳанд, хун. Ранги саг бори ҷакидесам. Яке як юда биромад, дина пас зад, тари пас ягон шаҳрванд дига задагӣ набуд. Ба ном назати хес гуфт ту бародари ман ҳастӣ, гурӯҳи бисёри чорто ту бародари мо ҳастӣ, мо қати ту ҳастем. Намехоҳам ман шуморо мегӯм, ки биҷо гап мезанӣ на ислом, биҷо гап мезанӣ. Ман агар дар Европа мебинам, ба худо қасам мехӯрам, ку ба конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон қасам мехӯрам, ура ман пожизненно инвалид чӣ мекардам, ман чорта. Да ман 100 соломтар ман дар плевать. Мефаҳмед? Лекин шумо чорто ҳами сад ворид ҷакидесӣ. Бо ҳами ду тоҷик дига пишти панҷара бурданед. Гап мезананд, гап мезананд, айбан як моҳ мезгаранд, номери карта. Намира ҳозир ман гуфтанӣ буд, биҷо ши нами ҳозир мебура як. Ин ҳозир минута местем. Ина мира, ина. Инам тариқ фақат ранги ҳисси нашуд, ина мехеле фақат. Ина мехеле фақат. Чорт! Петушара европейский. Чӣ ба намебура гап занӣ? Одами кабири. Чӣ ба намебура гап занӣ? Ту мара тамошо кардеси, ту мара мешиноси хушро. И ман тура хушро мешиносам. А ислом гап назад. Ту куфр ҳастӣ, ту як кофир ҳастӣ. Ҳам современный мегӯм, ту як кофир, ту як одами шайтони дурябозӣ, як миллатфурӯш ҳастӣ ту. Уришта бигӣ. Ми ислома шумо пас задеси, инами шумо. 5-6 шакал. Ман серьёзно қати шумо гап задесам. Бимбире арестонда. Чӣ ба намебури гап зани яко? Метарсӣ? Як кофир метарсӣ ту? Ридагие. Бимбире арестонда. Ман дар ҳамин ҳаёт як чӣ орзу дорам, ки ҳамин шумо рӯ парӯи ман бағалтед. Ҳамин шумо. Ин одамое ки буромада бор ҷакидестед, шумо шакалед. Шумо ҳамон шайтонои охирзамонед шумо. Шумо барои 1 евро не только задний ход додагӣ, и динам шумо фурӯхтагӣ. Мраздо. Мина на вас. Бимбиренистонда беномусо. Шумо номус надоред. Шумо як беномус будед и беномус меред. Позор. Биё гум кунам, рожа ҳамин ҳаромро мебинам, ба худо як рӯз. Так. Бародар, салом алейкум. Салом алейкум, бародар. Бародар нест. Салом алейкум. Ассалому алейкум ва Ва алейкум ассалом. Салом алейкум. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алейкум ассалом. Гӯши дорем гап зад. Инҷа ка хубе? Шукри Худо. Акаҷон, аҳволо хубанд, корбор тинҷ? Аҷоиб буд, бародар. Мехостам як суҳбат кунам, агар вақт мумкин. Нафаҳмидам. Чӣ кунем, ака? Алло. Так. Салом алейкум. Ва алайкум ассалом. Чӣ хели, Аюб? Лицо тайфромте? Алло. Лицои мара чӣ кор мекунӣ, бародар? Охи, ин каналда фақат мардо гап мезананд. Мард. Мард гап мезанад. Бе ҳамин рот закрой. Инҷа мардо гап мезананд. Ин канал барои мардо. Ҳақи баромада гуфтесан ки як дақиқа. Рот свой закрой. Вақте ки шер марди тоҷик гап мезанад, рот свой закрой. Ман гуфтесам ки дар ҷои канали мардо. Бимбири афна беномусо тамоми шумора. Мардаки биё гап занем, охи чӣ? Охи ман мардаки, ту мардаки. Овози мара банд мекунӣ. Мард ҳасти ма. Албатта. Лицо тайфун там лицо ҳаром. Ранги ту ман публичный не. Ма бо гуфтесан ҷо канали мардо, мардо. Ишо мети лицо тайо не чо? Як дақиқа бесто. Эй, одам бисёр. Як дақиқа, бародар. Мо вақт маҳкам. Як чиз мегӯям, ин канал канали мардо гап мезанад. Рӯи рост гап мезанад. Гуфтесам, шуморо Астатки Абдуллои Нурира, Қувватфи дасти рости тур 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 зодара, Игила Абубакр ал-Багдадӣ як петухи дига буд. Ӯ ду се направление дига. Тамом гуфтесам, ҳама шумо барои мо чост. Мефаҳмед? Мард шин охе, бибурен хати мо рӯпарӯ гап занен охе. Дар ҳаёт мард шинан дар кора. Лужур родина сдохну как герой. Норанги шумо шакало. Бибурен хай мард вори гап занен дар ҳаёт як борак мард шин шумо як борак. Не только чиёшона рошона, даже овозошона ё ки чӣ қадар исоқфоиб тарсисан. Ман мегӯям ки мо ҳукумат мем. Ман 1% ҳукумат нестам. Шумо полни худ задни худ уже заге. Так. Салом алейкум, бародар. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Овозо паст. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Мешнавед мара? Бале, овозодо маиса гап зан. Алло. Овозодо маиса гап зан. Алло. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Аюб? Бале. Бале, гап зан. Як нияти ғусла мехондем. Дар рӯи ту пуф кунам ба. Долбоёб. Дар рӯи ки пуф мекунӣ? Дар рӯи Тураҷозода пуф кунӣ чӣ хела? Маъқултай? Бугу нӯша пуф мекунӣ, ҳами пиротона бугу чорто. Салом алейкум. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Брат Аюб, чӣ хеле саломатӣ хуб ҳастанд, корубор? Аҷоиб мой бародар, ами вақте ки бе лицо мебуроянд, касе боша набоша, ами так бародар, бе лицо мебуроянд, мо овозошон дар даҳоншон намедонам. Ои чизе мегиранд? Лицои мо ягон чӣ нест, мо алҳамдулилло. Не, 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 бародар. Ман вора гуфтестам, одамое ки мебуроянд, мегӯянд ту дар ҳаёт мард ҳастӣ, гапа мезананд, камтар как қарр мекунанд, бародар. Не, Аюб брат, як гап гуфтанием ки ин хоинои миллата ҳамаша як ака бахшиш Ака бахшиш ай ҳамаи подписчикота, ҳамаи хоинои миллата да як қопча пир кардан дар курай, куни қопчара шикоф кардан дар курай. И ҷануби олӣ як пешвои миллате ҳаст, ки ман худам ай ноҳияи Муминободам. Дар чанд сари сол дар советский, дар давраи СССР мактаби ҳалол надошт. Рӯзи пешвои муаззами миллат худи дар уҷа мактаби олӣ ҳуй кард, донишгоҳи чи, иншолло ба амри Аллоҳ бо ҳуй мешава постепенно, ҳама рафтесай. И хоинои миллат фақат ами пастира мекованд. Ду гудаке ки аяму ила паспорт гирифтан, гирифтан омадан, классамонен, классамонен, беақлои чи аямуҷа айтай дорад, чи гирифтагӣ омагира ё ком тарафшона гап мезананд. Ами дагҷой медрой, чи ба ин милли қамиллат миллат нест, як каса гап намезанад. Дагҷой медрой, ами тоҷик ами фақат хича пас задесай. Имо кай ҳамамон як муш месем, кай мо ҳамамон як сарҷам мешем, кай мо фақат пешвои миллат мегӯем, ки аму шаву рӯза, шаву рӯз ногуфта Америка рафта, бечора рафтесай, ис рафтесай, ус рафтесай, барои мо кадесай, барои ягон кас накестай. Кай мо одам мешем, кай мо ранги шумо ворӣ, вот наи бародари бохтарӣ ворӣ, на хеле шермардум мебурӯянд, гап мезананд, мо ҳамаона як як гиревон сар мебурорем, и бадбахтора мо худмон гум мекунем. Исм медро дар Ютуб тоҷик христианина қабул кард, исм медрой тоҷик яҳудӣ шид, исм медрой ами Ютуб. Охи ака гапа ҳаққаш Аюб, охи хай чӣ бугум, мо як ҳаёт мо шукрона кунем, ки мо хеле пешво дорем. Мо чӣ бинолем, ки ком бадбахта пишти ами хоинои миллат мехезад. Ҳаст 250 нафар ҳаст, ай бародар, мефаҳмед, зиёд нест, ба худо қасам. Мо иншолло ба амри Худои таоло мо барои пешвои миллат нами имрӯз агар чӣ шава, мо ҳамаро мепартем. Ман худам як ғарибачаям, ман худмам амрам дар ҳамиҷа гузаштагиай, не ки ҳамаира фаҳмидан дар корай. Бародар, ӯ барои меравани ина гап назан, бародар. Намиҷа ҳаст се спонсорш ҳаста, кор кардисем, намиҷа хачиё гап зан, ай ма уже гирифтесан, ӯ мераванд, и гапа гап назан, бародари азиз. Агар ду давлати худ медонӣ, ки мо камтар гапомони той агар бизананд, насиб бошанд, ду се рӯза ӯ пойтахтш мерем, айсти айсу ӯ пойтахтш мерем, ба худо қасам мехӯрам, мо намурдем, ки давлати ҳаромша дар хоки муқаддаси Тоҷикистон бимона, мо намегузорем. Мо бародару азиз, мо хуна мард ҳисоб мекунем. Но барои чи задесам ҳами, барои чи эфиро набуромадесам, бародар? О эфиран як фоиз чӣ мекунам? Мо бояд буҷет кардем, ҳами пони худ бояд сварка канада кура, маҳкам канада кура, ки ягон капек нарава. Главный пула худо медонед, ҷоно, не ки мара ёрдами шумо дар кора, ки ози ҳастан прорабо, главный прорабо, 99% прорабо ҳамаш ҳами посреднико ҳамаш дастгирӣ мекунанд, мераванд, пул ҷамъ мекунанд, наличи пул мерава, як ҷо ҷамъ мешава, аҷа баъд роишон мекунад. Системара кабири интихоб карда. Барои ҳамо як нафар ҳастам, хеле хаста шудагим, бародар, мефаҳмед, дар ин прямой дигароӣ намекунам, кам мекунам, бародар. Барои ҳамон илтимос мекунам, биёен ёрдамон кунем, бародари азиз. Задесам нами чӣ хел бигӯм, ами бояд биғалта нағалтидесам, акаҷон, бояд як мушем, бародар, як удар ки бизанем панаҳто и ҳамун решаи Абдуллои Нурия поли худ бояд қоқ кандан дар кори, бародар, поли худ. Аюб бародар, ина мо тарафдорои худат, мо тарафдорои пешвои миллат, айдаси мо чӣ меяд, ки мо хута ёрдам кунем, ки ҳам бадбахтора решаков кунем? Айдасти шумо, ёрдами шумо як чиза кунед: назанед, съёмка накунед, кор кунед, забт кунед, ё ки бинед, ки пул рӯӣ мекунад, ки қади алоқа дорад, ки қади сига дорад. Мора просто, бародари азиз, ягон нум фамилаша ягон доказать мана шумти, бародари азиз, ӯ пуштпанҷара меравад. Намехоҳ ёрдам мумкин мана басай, бародар. Не, туғри, туғри, ёра ёрам хеле кадан дар кура, гапат ҳақ, гапат сад. Стройкода рафтан, стройкода рафтесан, мардума ҷамъ кардесан, ки гуфтесан, ихе ихе мошона мегирам, пайғамбаршон мегӯянд, ки бовар кунед. Дар историяи ислому ман гуфта наметавонам, хай гапошон гӯш кардем. Яке бо мераванд, бура ҳазрат мегӯянд. Барои бародаро запт кунед, ки мерава мардума дар стройко қатор кардеса, дар ҷои хобошон медуранд, бечораро мехезонанд, берун хунукай ӯзи. Бародари азиз, камтар запт кунед, бародар, як минута мара запт кунед, рӯй кунед, мо таи зура дар пеши чишми шумо пои ҳар яктаи шуморо мучақ мекунам. Мефаҳмед, бародар? Пои ҳар як одамое ки шаво мераванд, ай хобгоҳшон мехезонанд, ки хай гапа пул бартоен, во на колени месам пеш пои шумо да. Ба он шарте ки мара доказать рӯй кунем, бародари азиз. Ман мара ёрдам кунем, бас ай бародар. Мара финанс ягон чиз дар кор нест, бародари азиз. Олик ман мегӯям 100 000, 40 000 расход мекунам, озир кам така чи 20 000 расход кистам. Рост ша бигӯям, 20 000 расход мекунам, стоп мекунам, местам. 20 000 бародар, ду бор Москва бирам биём, тамом охир. Ҳамин ду рафтагим 9 соат дар аэропорт будум, бародар. Барои ки озир намедонам чӣ гапай, гостиницаи 3000-а 7-8 ҳазор шидагия. Барои ҳамин, дӯстони азиз, зиндагиам қин шидиса, камтар ба ҳамин факти далел мара рӯй кунед. Бисёре роӣ мекунӣ, не ки мерам, уҷа буд дигар гапа, якаҷо. Мефаҳмед? Ман миём, ай дигар шаҳр миём, ҷое ки шумо мегӣ, мерам, бародар, уҷа бояд ман як ду рӯз ай пушти лаънатишам. Яке дидисам, ба худо қасам мехӯрам, бача ягон гуноҳ надорад. Тари мазоқ накунам. Биёй мо серьёз нешем. Қатъи як аз разбор кардем, мара занг мезанам, мега ин мардак пул мекунад. Мардак мезанам, мерам ду се дар пишиш мешам, не, одам нест, тозаи одам. Мефаҳмед? Не та кору ки Истанбул. Аюб бародар. Акаҷон, ами ударам дар даҳани ами гурӯҳа бисёр модагим, и кабирӣ модагим, ами бояд шумо қувва битед, ки бизана бишканам бояд, бародари азиз. Ами қувва дар кор. Туғри, ҳар бародар Аюб, ҳар дистота як ҷо кад, ишол ба амри худо даҳан меҷава. Ишоло ба амри худои таоло мешава, мебуроя. Аи гапҳои худат мегӯй, на вайдани худат шунавидем гапа росташ, ки дар иҷа меянд, стройка до одаморо мехезонанд, чӣ мекунанд, ака дар Ютуб мебинем шуно. Э бародар, ё э бародар, ма чӣ гапи гап мезанам, ҳама савол ҷавоб дорад. Э бародар, бифаҳм, то шумо чӣ қадар пешравӣ дорад, мегӯяд яр на яр фарёду мекунад, мегӯяд ти гапо зади, доказать ки, бародари азиз. Гапа тоғри, гапа тоғри. Ман ай мурдан метарсам, ман ай ман чиз кесам, ки ягон хатогӣ накунам. Охи яр на яр бародар савол ҷавоб додан дар кора. Ман ки мурдарам мекунам, бародари. Охи дурӯғ гуфтан худованд намебахшад одами дурӯғгӯра. Аюб, мо 100% гапи худа тоғри ай. Ҳама гап. Бародар, биёен ёрдам кунед ҷавоно, ки гиртон бошад. Ман дидесам, шумо ҳамгули падар мо мешин, тарбия бутем бачаҳоро, бародар, илтимосо мекунам. Апиши зиндагишам бугӯ шумо, ки на китоба бихонен, нами история мара, бародар, Фейсбук да бихон, ҳамаш ҳаст. Ман муҳоҷир будам, бародар, дидем, ки намешава. То чанд хара мерам, дар склад кор мекунам, дар инҷа медавам. Чикор кардам? Як ду се моҳ русский язык а заниматься кардам. Чикор кардам? Рафтам, дохил шидам, баъд ососта, бародар, ҳамаш мешавад. Барои ҳамон мардуми шарифи Тоҷикистон илтимосо мекунам, бихонед. Ҳамин акаҷон, бихез, биши, ҳами илтимос мекунам, ҳазор бор бугӯям, ҷавоно бошад, бихонем, бихонем. Ҳами попша дасташ бизан, бихон, бихон, бугӯ, бародар, бихонем. Хондан чизи хуб аст, бародар, илтимосо мекунам. Зинда бошед, бародар, ёрдам бутем. Ва ман телефон мемонам, акаҷон, камта телефон мемонам, ман телефон мемонам, албатта мебурем, ҳама қати бо гап мезанам, акаҷон, майлаш ҳафтаи дигар. Таваккалат ба худо, ягон гап гуфта бошем, бахшиш, хоб. 100%, акаҷон, 100%. Зинда бош, бародар. Дар амони худо. Зинда бош, акаҷон, зинда бош. Салом алейкум. Салом алейкум, алейкум ассалом. Соз, бародар Аюб, хубӣ? Бародари Асадуллои Али, хоби чӣ? Салом алейкум. Неве дорам ку, на гап зестам. Зинда бошӣ, хеле чӣ надидам, хуб ҳастӣ? Саломатӣ, чӣ? 100%, бародар, акин ами кам проблема ами часпидесане, ки кӯшиш кисем, ки баъд эфир ҳамаш хуб, ами эфира кам кам часпидеса, дигар ҳамаш хуб аст. Гап за, бародар, ина барои риши сатр мегуфтем, ина ба факт далел бировардем, нишон додем, бародар. Хай худ уҷа ака 4-5 сол шид задаси зиди во чӣ гуфтанӣ, ами чӣ ба дурӯғ мегӯянд? Хай группа бисёра бимон, ами назарчиё мегӯянд, ҳар минут чикун мо такя ба ислом дорем. Чӣ ба дурӯғ мегӯянд, бародар? Рӯшон аст ки агар намоз намехонанд, бадбахто куҷо така ислом мекунанд? Оятҳои Қуръона фақат дар бораи манфиати худшон истифода мебарад. Маҳмад Иқбол Саъдаддин як шайтон, як бадбахт одамай. Кабириш бо аюда бадбахтай. Бибин, Кабири раиси ҳизби Наҳзати Исломӣ, гуфти ҳамон исломи террористӣ буд. Риш надошт, риш ира ки трошид? Мара мегӯяд, агар ҳамон запси ман мегӯм, савола акай Садулло баъд гап зад. Ман мегӯм ки мегӯянд ай риш, мегӯ чӣ бар ҳамун ҳазратон риш надорад, мегӯяд кор ба ӯ набошад. Нахе мара ҷавоб медиҳам. Ҳам дар баби Муҳаммад Иқбол ҳам дар Тоҷикистон риш надошт. Ина ҳозир агар ки аз сайти ма бидрон ҳамун Камера табакиш, акаҷон, камера табакиш аст, неси камера табакиш, хеле овози хушу меяд, бародар, мебахшед. Ҳамватанони азиз, ин проблема ҳамаш мегӯм ки ҳамин ҳозир аз сайти ма бидро, Кабири гуфтагие ки дар Қирғонтепа ини депутати выбор президенти буд, ҳамунҷа рафта гуфт чӣ ки барнома дора, мега ки риши сатр муҳим нест, мегам бадбахт. Бале. Ҳамун Кабири мега Иқболбиш риш надошт. Иқболбиш риш надошт дар Тоҷикистон буданаш. Гапа дуруст, бародар. Хай, чикор кунем, ҳамин ҷавонҳоро бояд мо ба факт далел шом тиҳем, ки бигардан айдошан, як рӯи хуба интихоб кунанд. Кӯшиш кесем. Ҳамин рӯз ман дар Тикток будам, дар Тикток будам, мега ки ака пешвои миллат қатъи ки аз духтара мега ки қатъи сулҳ кард. Баъд ман дурмам гуфтам, қатъи хоинои давлат сулҳ кард, қатъи террорист одамкушо сулҳ кард. Гуфтам, 15 республикае ки дар ҳайати Шӯравӣ буд, дар 15 республика ҷидо шудан, ягон ҷанги шаҳрвандӣ нашид. Тавассути кӣ шидагиай? Тавассути ҳамин ҳизби Наҳзат шидагиай. Охи бадбахтҳо истеъфо мегӯянд, истеъфо мегӯянд. О худозадо, истеъфои Раҳмон Набиев аз соли Акай бародари Асадулло Айстара будро, Айстара будо, илтимос мекунам, бародар. Салом алейкум. Э бача, чӣ хеле, Аюб, салом алейкум, короче. Ва алейкум ассалом, шукри Худо, бародар. Тоҷикистон не, бародар? Рӯз ята дига оно як кали расо бахча чик шуда дидӣ? Не, бародар, ҳар рӯз рӯе ки сарма, бародар, илтимосон мекунем. Гум шумо кунед ами, бародари азиз. Охир ами ранг ду вақт ду вақт мекунад. Лабай. Не, ма ягон чиз, ягон гапи нисо да чим намезанам. Баъди 3 рӯза ман қашон баҳсбарангезӣ кардам. Хар дастян, действительно. Саволшон метум, оли аму қадар гапи мара бридай, галюги хид шабим. Асосӣ гапа набридай, дар он сайт шамра монда. Ма ҳачон чӣ кардам, баҳс кардам, гуфтам, гӯш кунед, вақте баҳс кардан наметонед дар система ҳамин давлат ё дар чӣ, лучи баҳс накед. Кали ахмақ ту пайдо шудагӣ, чину алмаз. Алмаз кал бахча сайк шуда куна дидӣ? Э бародар, э бародар, ура як он савол шудан, урам характер да бигемиш тамом. Характер да бигемиш тамом. Ман ха гаптон мемонад. Чӣ да бигирем? Карат карата бугуша. Карат карата бугуш тамом. Не, карат карат майлаш бояд. Ҳафт кара ҳашт чанд мешавад, бугу панҷ кара чор чанд мешавад, се кара се чанд мешавад, гу тамом, иро чаш гуфт. Э бача, чун худом пайдо мекунанд, мегӯм ин ҳамин конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ай ку. Бояд гуфт ки ман таърих ҳуқуқи чи Кулоб буд кардем да донишгоҳи Кулоб. Мегӯм ҳамин конститутсия сархони Ҷумҳурии Тоҷикистон амра мекушой. О мекушой. Ҳамун ҳамун аввал ҳамун кушодани ҳамун да имзои ки мондагиай? Мега, кори ту чӣ, имзои ки мондагиай? Мегӯм, мардак, ту таърих ва ҳуқуқ буд кардагӣ. Ту ҷавоб мара метӣ ё не? Буд кардагия? Нафаҳмидам. Короче, қатъи ҳамун кали ахмақ ята дига ҳуқуқдон биромад. Ой, бародари азиз, бародари азиз, бе мо ҳамин мавзӯъ ма бизгаронем, бародар, насиб боша, бо ҳамин мавзӯъро дидӣ, акман кӯшиш кардам ки як нафар, бародар, мавзӯъ набурем, бародар. Ман мехоҳам ки як Кай шава ки фақат мавзӯъ. Имрӯз як мавзӯъ мемонем, бо пага як мавзӯи дига. Чӣ мавзӯъ дорем? Имрӯз ман аввали гап набудем. Чӣ мавзӯе дар инҷа? Мо барои риши сатр мегӯянд, ки дар Тоҷикистон агар касеро ба сатр биёбанд, мебаранд, вайш мекунанд. Касе риш дошта бошад, мебаранд, вайш мекунанд. Вақте ки хонаи армасшон рафтам, оча сатр дошт. Қатиш гап задам, ҳаста охи намамондам. Аюб, бес, ман сухан тамебирам. Хоҳар ман мединститут мехона. Бале. То донишгоҳра мекуна, мерава. Озод сатра. Тибқи хай донишгоҳ медроя, ҳамун румболе ки қонуние, ҳамура мебанда, чепчик меган ин духтуро ку, ҳамура мебанда, ай донишгоҳ меброя, бо ин банда меоя. Ҳеҷ ка кордор нест. Ҳеҷ ка кор. Бале, Россия Федерация буд, мо агар то киртаи сафед, то кас костюм камтар акар натари чирк мебуд ё ки утук накарем, моро мегардонданд. Эй, ман намедонам иланако чӣ мехоҳам, ба худо. Иланако маълум нест чӣ мехоҳам. Ман ҳамин гоҳ оилаи худам, ман фақат оилаи худам метавонам, фарзандом то 18 солагиша метавонам ки чӣ хел ки мара маъқулай, ман ҳамун оилаам пастияне мегӯм. Ман як гап гум, аю. Анам хел пӯшока мепӯшӣ, анам хел пӯшоки миллӣ, ки момаи ман макалони мепӯшон, уруша мепӯшон, анам тари намоли тоҷикӣ миллӣ мекунӣ. Аюб ҷон, бахшид, ака, охири гапи ҷа мумкин бародаро ждать кардиста буданд. Ман як гап мегӯм, оли бисёр бачаҳо мегӯянд, ки ай даври ҷанги шаҳрвандӣ метарсонанд моро. Мо ягон кас ай давраи ҷанги шаҳрвандӣ наметарсонем. Бародаро, шумо ҳар яктон ақл дорен, ин нисбат фикр дорен, ақлу фикри худтон накунед, ки дар ҷо падар модаратон дар Тоҷикистон ждать дора. Ҳар як кадомта шумо Россия мерен, куҷо мерен, намерен, коркунӣ мерен. Ҳамин давлати мо, ай мақсад, мо транзитный давлат нестем. Мо майда майда, майда майда, мо уже хеле экономикамон мақсад боло баромадагия. Касоне ки дар инҷа моро гӯш кардестем, сабр, тоқат камтар дига кунед. Мо иншолло ба амри Худованд ай вазъиятҳо меброем. Мо вазъият покиза баромадагием. Мо ҳам саноатия, саноатӣ мешавад давлати мо. Мо камтарак сабр кунем, ҳеҷ гап нест. И хоино ҳамуҷа мераванд, дар оҷа шиками хичон серай ва дигар выход надоранд. Ӯ ҳами Европа ягон ҷо берун баромадан наметавонанд. Ҳами Германия дигаву дигар мебуранд, любой давлат қавриёра кандагиан, ё выход надоранд. Дигар ҳамин намедонанд, ай куҷо сум талаб кунанд, ай куҷо биёванд. Барои ҳамин қадар бародар дорем, фарзанд дорем, ояндаи хитона фикр кунем. Ба медиам ё шида хитон хитона бурдан маҳкам накунем. Аюбей, и саго лақидан мегирад, кор намеояд. Фақат ба пеш, акаҷон, фақат ба пеш. Зинда бошем, насиб боша, ҳафтаи гап номер телефон мемонем, зинда бошӣ, ба алоқа дем. Ҳама каса буам ранг аввала, баъд эфиран алоқа дем. Зинда бошӣ. Салом алейкум. Салом алейкум, ака Аюбҷон, умедворам, хуб ҳастед. Шукри Худо, бародар, ҳаминӯз эфирм хеле хуб мегӯм, бизгаромаш ҳами намедонам, бародар, ба Худо кам-кам часпидесай, намедонам. Яке баъд эфир видео аҷоибот ҳами эфир да, бародар, кам така намедонам, хата дигар чикор кунам. 3 дақиқа, 3 дақиқа. Салом алейкум барои бародарое, ки инҷо гӯш мекунанд, хоҳарон, модарон, бародарое, ки дар зиндонанд ва берун аз ватан, ҳама каса бародаро салом. Масъалаи ака Аюб, мо ваъда додем пеши миллат, пеши худда, пеши виҷдони худамда, ки оянда ҳамкорӣ мешавад, иншоалло. Фақат танҳо як дусе техникаҳо алон дар даст надорем ва баъзе чизҳо дар тайёрӣ дидистем. Иншоалло, дар номрои WhatsApp, ки нависем, ҷавоб надодем, сабабша фаҳмидем чи аст. Як пешниҳод, ки номера бигирен, WhatsApp кунед, номера худша бикушен, ки дар WhatsApp бироянд, хеле мешавад. Бародар, нигоҳ кунед, бародар, кардам ман WhatsApp менависанд, ҳарчи мекунам ман, бародар, охир наметавонам. Ман мард ҳастам, бародар, чӣ роя мекунам? Хай, ман мондум, то тамошо кардем, бародар. Охир намешава. Охир лаънат, Худоёра лаънат кунад, ё як лаънатӣ ҳастанд, даюс ҳастанд. Хоб, мегузарем ба забони ба забони, мегузарем ба мавзӯи сатр, риш, масҷид бастан. Якумш, ки ман даҳҳо бор гуфтам, ки кадомеш мебурояд, аз ҳамин масъала суҳбат мекунам, ман на як бор қатиш сарте. Ба хотири чӣ? Аҳамият дода бошем, як муллоро вақте савол метӣ, Инамо интернет дар як гала, намедонам, барои подписчикам, барои хайпам, барои лайкам, чиам. Ҳамун савола дарҳол ҷавобша метавад, ки асл хеле чиз дуруст нест. Барои чӣ? Барое ки ҳикмати сатр, ҳикмати сатр и ҳимояи ҳамун занай, ҳимояи занай. Баъзеҳо, мебахшед, хоҳаро, модаро, ҳиҷоба мекунем, бисёри баъд аз беҳиҷобора, яъне ҷалбкунанда метобем. Асли сатр ё ки ҷилбоб ё ки ҳиҷоб ин нест. Асл ин аст, ки агар фитнае бошад дар бадан, масалан, хайр, ҳаст занҳое ки, масалан, чеҳраҳошон хушрӯ ва мисол чӣ нашавад, яъне ягон кас зарари ҷисмонӣ нарасонад, насиловать мегӯянд ба забони русӣ, нарасад, чизҳои хушрӯша бояд ба ҷо кунад. Дар ин масъала Қуръон бисёр озод, осон суҳбат кардагӣ аст ва ҳар касе ки мекунад, чӣ ки ҳозир акай Аюб шумо суҳбат кардед, модарӣ аст, ҳиҷоби модарӣ. Ина марҳамат, бипӯш, кушод бипӯш, куб бибинем. Масалан мегирем, кияй ҳаққонӣ сидқан ҳиҷоб мекунад? Охи хел нест. Охи як хело асабӣ мешаванд, ҳиҷоба мебинанд. Ман медонам, баъзе бародароро ба худо ҳақорат мекунанд, мебинанд, мегӯянд бар падари ҳамин хел ҳиҷоб, масалан, хай, лаънат мегӯянд. И як. Дуюмаш, масҷида маҳкам кардан мегӯянд. Дар Қуръонам инам озод омадагӣ аст. Ҳаст масҷиди зирор бар забони мо арабӣ, масҷиде ки уҷа фитна бошад, зарар бошад, дар унҷа Худованд худаш гуфтагӣ аст, ки намоз нагузорем. Бибинем, ман ақидаам ҳамие, ки ҷое ки дар ҳамун кадом давлате бошад, набошад, он масҷид зарар ба ҳамун ҷомеа биёяд, пеши ӯро гирифтан дар кор. И ду, масъалаи риш. Имрӯз, бародаро, ман як чизро мехоҳам, мисол, ошкортар бугум. Дар мобайни ҳамин олимҳо ихтилоф анд. Баъзеҳо риши баланд мегӯянд, баъзеҳо мегӯянд и қакам боша мешавад, баъзеҳо ира урф гуфтаанд, баъзеҳо воҷибаш гуфтаанд, баъзеҳо суннаташ гуфтаанд ва ғайра. Чӣ мехоҳам гуфтан? Одаме ки риша мемонад, аз рӯи ҳамун илму аз рӯи донишу аз рӯи синну солаш бошад, аз рӯи чизе бошад, набошад, баъд ҳаққи гапзанӣ дорад. Касе риш надорад, аз рӯи ислом Худованд мегӯяд, ки эй касоне ки эмон овардед, чаро шумо гаперо мегӯед ва худатон намекунед? Я аюҳа аллазина аману лима тақулуна ма ла тафъалун. Яъне ҳаққи сухан ҳамун нафаре ҳаст, ки ҳамун корро мекунад, баъд мегӯяд. И ду. Баъд мо муҳоҷир аз чӣ ҳисоб шудем? Аз ҳисоби инами ҷанге ки буд. Инами ҷанг буд, ана ҳамин ҷанг зарараш то ҳозира ману шуморо муҳоҷир кардагӣ аст. Хафа нашавем. Касе агар сахташ мераса, илтимос, хафа нашавем. Бисёр гапҳое ҳаст, ки дар оянда ошкор меброем, аз рӯи Қуръон, аз рӯи шариат, саросима ношида мебинем, ки Парвардигор чӣ касоеро ки, масалан, иҷозати сухан додагӣ аст ва ислом худаш аз мардум чиро талаб мекунад. Фақат камтар сабр дар кор. Иншоалло, акай Аюбҷон, мо ваъда додагӣ ҳастем. Баъд аз соли нав мешавад, бародар, хай, мардума мо ваъда додагӣ ҳастем. Бале, бале, муҳим ие ки январда бимонем, бародар, январда. Бале, муҳим ие ки, акаҷон, ман бояд ҳамун системае ки суҳбат меравад, ҳамун системае ки ҳозир шумо мегӯед, ку аз мавзӯъ берун набаромадан, масалан, бояд ва ин муҳимтарин чиз ҳамине, ки аз ҳамун чизе ки ман истифода мебарам, ба ман ҳеҷ ка бояд халал нарасонад, ки ман бояд то охира. Вақте ки бибинед, ман як ҳикмати қуръониро барои шумо мегӯм. Масалан, агар Қуръона, сураи Юсуфро бихонӣ, уҷа, масалан, Қуръонда меояд, ки Юсуф зиндонӣ шуд ва як кас мегирад, қатл мекунаду як нафар то ҳамиҷа гӯш мекунад, давомша ки гӯш накардааст, намедонад, баъд аз зиндон баромад ва чӣ ҳикмат дошт зиндон шидани вай. Ба ҳамин хотир бояд мавзӯъ аз аввал то охира нутқ гуфта шавад. Баъд суҳбатҳои телефониро сар метиҳем, иншоалло, худо хоҳад. Касе масъалаи масҷид боз кардан, маҳкам кардан да суҳбат дорад, оятҳо аст. Масҷиде ки зарар меорад, худи Худованд амр кардагиаст, ки унҷа намоз нагузоред. Ин оят аст. Оятҳо аст. Касе ки ба тазоҳурот, ба митинг даъват мекунад, аз ӯ пайравӣ накунед. Оятҳо аст, ин шӯхӣ нест. Ба мо мебинем, ки сухани Худо қадр дорад ё ин ки сухани мардум. Албатта, ман ҳамаи мардуми тоҷика ҳурмату иззатша мегузорам, аммо ислом иҷозат наметиҳад, ки, мебахшедтон, дар Тоҷикистон ноором мешавад. Худованд нигаҳбонтон бошад. Дар тамоми масъала, дар тамоми саволҳое ки доранд, норозӣ ҳастанд, ҷавобҳо ҳаст. Лекин як чизи дигар дар охир мехоҳам бигӯм. Соли 95, 98, 2000-ум светмурӣ буд, светора мекуштанд, технический проблема буд. Ҳамон вақт куҷода буданд нафарҳо? Чаро аз свет ҳеҷ ка гап намезад? Як мо медонем, касе Калинина зиндагӣ кардагӣ аст, дар онҷо чӣ ҷиноятҳо мешид. Касе тарафи ҳафтумда зиндагӣ кардагӣ аст, чӣ ҷиноятҳо мешид аз тарафи Раҳмон Гитлер. Ира касе 40-сола ҳам хеле тақрибан чи аст, медонад. Чуба масъала мегирем, як бор ягон нафар намегӯяд, ки ҳамин ҷинояткорӣ ҳозир дар Тоҷикистон, худо ба чӣ кор нест. Чӣ ба ин хел? Чӣ ба саволҳое ҳаст, ки дар хел намешава? Фақат бояд ҳам минуса гап зани, ҳам плюса бояд гап зани. Албатта, гап сари ана ҳамин аст, ки ман худам вақте ки мебинем, як нафар ноҳақӣ мекунад, ба худо, аз мақомот бошад, аз куҷое бошад, набошад, ором ҳеҷ вақте озод гап задӣ. Оли бубинда, ман дар ҳами дохили Душанбе ГАИ ман кард, штраф кард ГАИ. Як нафар, ам таксист и фалон фалон штраф кард, пул ма нагирифт. Бибинеда, пула бигирам, мега, пора гирифт. Агар айрӯи қонун пула нагирам, мега, фалони оча ана пули мара нагирифт, штрафам кард. Ба ин хотир фикрҳои мардума агар мо фикр кунем, аз рӯи фикрҳои мардум зиндагӣ кунем, на сих мешавем, на кабоб, ҳичи маъне зиндагӣ намекунем. Ин хотир чизе ки чорчӯба имрӯз, худо ма шукр, рафтест аст. Бале, камбудиҳо ҳаст, сабр карда, оҳиста оҳиста. Аз спорт гап занӣ, спорт пеш рафтагӣ аст, аз автобусу роҳу дигар чи аст, ҳама чи пеш рафтагӣ аст. Фақат баъзе камбудиҳо дар оянда ӯ мешавад, вақте ки сабр кардӣ. И гуфти гапҳо мегӯянд ку, Москва не сразу строена. Бале, бародар, шароите ки ҳаст, ҳамҷода камбудӣ надорам, бародар. Бародар, Амрико аз ҷиҳати қатл дар як рӯз, роҳзаниву қатлу бехонагиву бомжӣ, чихе ки экономикаш дар дунё яке аз беҳтаринҳо аст, аз ҳама бо ҷинояти зиёд дар ҳамон ҷо мешавад. Бо пистолет мегӯянд, тапонча мегӯянд, бо ҳамин чизҳо мисол ҷиноятҳо мешавад. Худо ба шукр, ман ҳозир дуи шавай, се шавай, озод метавонам бирам тарафи Мерве авқотакма ё ки намедонам, тарафи центр як ширинӣ бихӯрам, бо озодак биём. Ман ҳозир ҳамхелӣ боварии комил кардӣ, ман метавонам ҳамин кор кардам. Чизе ҳаст, ростша мегӯм, 95-ум солҳои кора наметавонистем, 98-ум солҳо туи кора ҳаргиз наметавонистӣ. Ба худо қасам, медонанд бачаҳое ки чилтан, таи чилдан, ба худо. Ака, ҷавоном, дидесам, дидесам, барои ҳамун хаб нестам. Дидесам, дидесам, ки ҷаноб чӣ коро кесай. Дидесам, э бародар, дидесам. Барои чӣ хаб? Охи бо манам гуфтесам, дурӯғ мегӯед шумо. Охи дидесам, бародар, ман соати се да, бародар, соат, мебахшед, ака, соати се да хай як гап ягон чӣ мегӯям, ба худо, мороженик заказ мекунӣ, соати се да меоранд мороженик, мефаҳмӣ, акаҷон? Бале, зани мардума ман шоҳидум, ман ному насабшро медонам, хайроси зиндон дай, зани мардума ай мегирифт. Бале, зани мардума аз дасташ мегирифт, дар тӯйҳо мерафт, тӯй ягон зани хушура медид. Дар бараш ҳамон чиз хайр намегем, ай кадом чӣ буд, ҳамин худо ози ака ҷазоша гирифтеса, ҳамин оппозитсияҳо буданда. Зани мардума гирифт, ҳеч ка ҳеч гуфта наметавонист. Ин як. Дуюмаш ку, бовар кунед, ака, ҳар касе ки 2005-ум, шашум соло масҷид мерафт, агар уҷа ҳам баъзе гурӯҳфирофҳо буромаданд, иш қати салом намекард, занозанӣ дар масҷидҳо мешид. Ба худо, ин чизҳоро ман шоҳидам, мумкин нест. Ин чизҳо бояд ҳамин бибиненда, ҳеҷ вақт оружияи мардуми бегона нашавед. Риш намемонанд, сатр намемонанд. Охир худоро ба риш намешавад шинохтан. Бародаро, ҳозир хафа нашавед, аслан роҳи худо як роҳи муҳаббат, як роҳи ямдигарфаҳмӣ, ямдигарро кӯмак кардан аст. Вай кофире қати вай салом накун, вай куштан дар кора ихелӣ нест, бародаро. Ира ман ояндада оят ба оят, иншоллоҳ, худо ида карда, майда карда, тамоми ҳамин ҳикматҳои дохилии Қуръона ман аз дастам. Бале, ман баъзе техники, баъзе корҳом анҷом бишава, акаи Аюб, ман ваъда додагиям. Ман душмани на миллати тоҷикум, ман душмани ягон кас нестам. Фақат танҳо мехоҳам, ки ҳамин беҳтарин чизе ки Худованд барои мардум додааст, ақл аст, ақл аст. Бо ҳамун ақл худоро дуруст шинохтан, бо ҳамун ақл инсона шинохтан. Инсон метавонад зарартарин чиза барои ту биёрад, бо инсон метавонад беҳтарин, фоидатарин чиза барои ту бирасонад. Бояд хубиро. Агар шумо бубуред, бо 3% ҷавонро бо мегардонем. Бисёриёш насиб, иншолло, мо дарем. Ман мегӯм ку, акаю, ҳар суҳбате ки аз ислом истифода мебаранд, ба худо қасам, далилҳое дорем, ки ҷунбида наметавонанд. Масалан, таъна мезананд, ки чаро шумо мадрасаҳо ё ки намедонам масоҷидҳода Қуръон дарс наметиҳед. Охир, мебахшедтон, барои Қуръона дарс додан бояд Қуръона дони, оятҳоро ба оят ҷанг дохтану намедонам часпондану баъзе масоили маҷозӣ чизҳошро бояд фаҳмӣ, ки ба он тоҷик мардум бирасонӣ. Уҷа намешавад, ки як оята бигирӣ, бигӯӣ, ки вақотилуҳум ҳатта ла такуну фитна, ҳамхе бигӯй, бикушем ҳамаро то вақте фитна аз байн бирава. Давоми оята ки нахонӣ, дар уҷа мегӯяд, ки агар бас кардан, бас кунем, ё ин ки давоми оят мегӯяд, онҳо задан, бад бизанем. Ҳамаи ин чиз ҳимоягия. Имрӯз ҳимоят ватана кӣ мекунад? Кай дидӣ, ки як домуло, амраи мо домуло нестему, рафт як ана сағирахона, як больница ба пеши Қараболо гузашт, як кило севак бурд да як ана мариз ё ки як камбағали, ҳамун мешиносаш, намешиносаш, хирсанд кунад, мисол, бемороро? Кай дидӣ, ки хая аз мардум сум кардан? То кай ай номи худо дукони савдо кисоотона пир мекунем? Ана имрӯз ман мехоҳам, ки мардум бидонанд, ки ҳар он чизе ки мулло мегӯяд, ӯ ислом нест. Ҳар он чизе ки дар Тоҷикистон, яъне, манъ мекунанд, ӯ бар зидди ислом нест, бар зидди одам ё ин ки бар зидди як мулло ҳай. Мулло ислом нест, аё то наброрем. Ҳеҷ вақт ба зоти худаш ислом айб надорад, ҳар айб ҳаст, дар мо аст. Вақти 5-сола, 6-сола кӯдака расидӣ, мебахшедтон, охи як кас биё, бояд пеши раи тура бигира, ӯ ришат қатъӣ намеша, ҳурмат бигузорем, бигем, муллои чиз коре мекунӣ, бикӯ. Гапҳо зиёданд, иншолло, дар оянда фактҳо қатъӣ. Манам фактҳое ҳаст, ки ман мехоҳам, ки мардуми миллати тоҷик муллопараст нашавад, просто худошинос шавад, аз пайи зиндагӣ шавад, барои падару модараш агар бутонад беҳтарин зиндагиро насиб гардонад. Барое ки баъди ибодати Парвардигор Худованд мегӯяд, ки бар волидаятон эҳсон кунед, яъне аз дастон чанд қай метавонанд, метавонанд, агар аз дастон чанд қай метавонед биёяд, яъне барои падару модаратон хубиҳо. Худованд нигаҳбонтон бошад. Гапҳо зиёд аст, аммо мутаассифона бародарон интизоранд. Бахшиш аз ҳама бародарое, ки инҷа гӯш кардастен, мебахшед, вақтона гирифтем, мавзӯам иваз шид, аммо мо ваъда додем, ки назди шумо. эфир кунем, бародари азиз. Бале, бале, бо тарбияи дуруст. 40 минут, Худованд 50 минут. нигаҳбон дар шумо дуогӯ Зинда бошем, бошед. мо январ дар кӯшиш мекунем, ака, зинда. Кадом домуллое мебояд дар ҳамин гапҳо зид меброяд, илтимос, мара бу пайваст кун. Ман агар бишав, осиёро боло кунем, баъд ба далил гап занем. Бозе ҳамин чизе буд ки мисол Нестан, ака, охир нест, нестам тари одаме ки бигӯяд, бародар, нестам. Бо Худо фақат ҳамеша нигаҳбон кунад. Зинда бош, ака, зинда бош. Нест утари бародаро, нест. Салом Салом алейкум. алейкум. Сози хубе бародар. Ва алейкум ассалом. Шукр худо. Ҳамин бародар беҳад суханои хуб гуфт. Агар Ой, қати ягон бародари мебахшем, ой, қати бародар насиб кӯшиш дорем ки як ҳафта як бор эфир кунад худаш. Беҳтарин мешава, агар ягон чиҳои техникӣ чӣ боша, ай ҳисоби ман чизе боша. Ман як соҳибкорам. Намегӯям ки бародарам, мегӯм, охе бародар, мегӯм, хай нест, охе биё рӯи дар ҷои ҳаст, рӯи мекунем, намедонам охе Ман чи. мегирам, ҳамаш ба ҳамаш ай шоти ман чизе мерава. Охе намегӯям, охе ман бародарам Бигирен хеле ҷавононро гуфтесам. фаҳмонед. Ман гуфтесам будам бародара хеле, гуфтам инам хай нест, охе мегирем, рӯи мекунем, биё тан эфира сар ки худум худум худум. Хай чо Не, бародар. дар ҳамин ҳам мақсад беҳад суханои хуб зади, саи тари мақсад. Э бародар, ай аввал буд, и қати ман 15 одам ай дар YouTube. Вақти подписаться ши, қати ман алоқа баромад, WhatsApp буд. Гуфтам, ака подписаться ши, гуфтам 15 худум, агар дурӯғ нагӯм. Мо бовар када ҳамин ҷавоно нуждаться доранд дар ҳамтари одамое ки бифаҳманд оддӣ када мақсад ҳамаро қоидави. И Хай бародар бояд ӯ моҳ, на қариб як моҳ. Ай байн гузашт қариб зиёд может быть. Имрӯз пага бо имрӯз баромад. Ами январда ман кӯшиш мекунам, ами то охирони январа кӯшиш мекунам, ки рӯзи 20 бояд ами бародар бибурад. WhatsApp Ҳатман. кор накардаста, агар кор кунад, чӣ техникае дар кор мешавад? Не, ман 100% Ман ака санкция ман бародар аҷоиботи ҳама. Ҳама технология ҳаст, просто санкция, мефаҳми бародари азиз. Ман бародарро бовардан дар курай. О, мо Дар WhatsApp ҳамон дар надорем. кор бошад, буроен связь қатиш, чизе дар корша рӯиш мекунем, фаҳмонанд ҷавон. WhatsApp ами як кунем ки ами як фикр кунем ки чӣ хел WhatsApp кунем ки барои ки номера Ӯ дар WhatsApp сайти хита WhatsApp хита ӯ Иқбол дар сайти худаш партофтагиа. Бале, ҷон, бале. Ӯ ҳамун 32 дар сайти ҳамун дуромадам, ман нафаҳмидам. 32 дар дуромадам, ака нафаҳмидам. Мефаҳми, ака ҷон. Бо ҳамҷо нашагаи ояндаи миллат, ҳамҷо нашаги буд против Ба экстремизм, худо терроризм. қасам, Ини дар хеле. ҳаётум итари одамои таи гурӯҳи паст шама нав дидам. Ита беномуси, даюси, ихе мешидай да. Дар бораи Хай, нигаҳ шукр када, бародар. дар бораи ҳамин ручка агар суҳбат кунӣ, як ҳафта танқидш мекунӣ. Ина мисол мегӯй пластмасса залал дора, ҳамин любой чира мешава плюсиша гап зани, минусиша. Он фақат ҳамин фитна. Акаҷон, нигоҳ кун, автоматически вақте эфир шидам дар кор мекунам, ёз мегӯм плюс 99 бародар через Viber буромад, ака любой чӣ қати буромад, мефаҳми? Любой чӣ қати ака. Як кор кардагиам бародар, бовар кунӣ накунӣ, через Facebook, через тамоми чиз бародар, ё қадар ё чӣ мехоста бошам? Ту чӣ мехоста бошам? Ба ин корошон Аммо хаб мешавам. Аммо интернета бинен, Абдуллои Нурира як занак дар байни халқ чӣ хел ҳақорат кардаги, агар дида бошӣ, мега ку бачаҳома киштен, ай пишти ту шум ина ман бева шудам, аммо дар интернет наста. Амро биги баъд мон бинан. Бародар, ами бисёр чизо монд, барои ҳамин WhatsApp кор накиса, бисёр чизо Ба монд. худо Мефаҳмам, ман қасам, бисёр мардуми бисёр мардуми бародаро ёрдам тоҷик мекунанд. мардуми Бисёр бародарам тоҷикистон WhatsApp мепартофтанд, ис мекардам, WhatsApp кор накиса, мондам, хим тоқа мондам. Хим ҳозир ку бародар, ами эфир ма дидеси. Атак ман хим туқа тоқа мондаги макаҷон. Агар ин мара ёрдам мекардам бародаро, ис видео мепартофтанд, ис мекардам, ҳозир ҳама мурдагия. Поли худ связь ман нестем, мегӯям, қати ягон кас. Барои ки ман наметавонам охи қаламату як коре кисан, як коре кисан, ман мегириш педико сар Во мекунам, мефаҳмӣ? Во як ифлос, як вирусанд, як вирусе ки дар рӯи миллат омада, як вирус. Ба худо қасам мехӯрам. Ташни просто, акаҷон, ин мара ташни. Ба худо қасам. Баъд ҳамин ҷавоно ҳоли гуфте ку чӣ мешавад дар ҷо ҳамин чизе ки ба зидди давлат, ба зидди миллат мезананд пасзанӣ. Гап зананд, мақсад гуфти худат ки як факта вора ҳамин сари ки мегирад ҳамин мардум. Мақсад ҳама якҷо пай хоин ё беҳад одамои хеле ҳашароти залалрасонанд. Ёра дар ки ҷое боша, мақсад ҳамин ҷошон шунондан дар кор ки ҳамин мерори ҳамун як пайрави як голубой шиданд, як иқболи голубой. Ҳамин риш мондагиян, ҳамин ришошон аҳамият доранд ки хара нуқта мекунӣ ку хата, ҳаминта хат кардагия нуқта мебандӣ хара, нуқтаи хара ришошон ҳаминта хата. Аммо Ҳусейн қати иқбол нигаҳ риша мегӯ хара нуқта бастагӣ. Гапоша гӯш кардам, Ҳусейн ҳамун амраи Ҳусейн ҳамун гузам спонсор ки акаш акаша додаша дар хонаи мо як охири ёки чӣ мега. Хай тикток дар ҳастем, шумо тамошо кардесем. Ман як ду рӯз дуромадам, ба худо ку ҳайрон шидам. Ба номи Аллоҳ қасам, инсоф надоранд. Ҳамун медонанд ки ҳамин ҷиноят ай ба зидди давлат, любой тамоми давлати рӯи дунё против мақсад экстремизм, мақсад уголовный дело ай. Намеган э бачаё, шта ай пишти мо лайк намо ки мақсад и ҷиноят ай тра хунат месӯза, и гап не, бимоне, натарсен. Ана ё типа мо мардуми тоҷикистон ҳама тарсончак, намедонад ки мардуми тоҷик чӣ хел мақсад ба ғайра ёро ҳаётшон буроваранд. Ба як гуфте ки Ҳусейн Ашур қати иқбол ба ғайрат аст, дига мардум ҳама тарсончак ба гуфти ӯ. Ғайрат фақат дар Ҳусейн Ашур, дар Ҳусейн Ашуру Иқбол бибӣ. Ҳамин сабаби бо мегӯям, гуфтам сабаби ҳамин ҳамтари муханнас шиданаш айрӯи чӣ буд? Айрӯи фитна дохтан гирехтан, мақсад ҳамин голубой шиданаш ай сабаби ҳамин чиш буд? Ҳамин корош. Эй бародар, на самом деле ку ростша бугӯ макаҷон, на самом деле голубоян ино ҳамаш. Хай дидесам охама бародар. Ин коро ки кардесан, ин корои тупоияям бародар. Ӯ агар раҳм медошт, инсоф медошт, я бача лайк, я бача намефаҳма, оли гудакай мегӯ бачаҷон, ай пай зиндагӣ ча ту мақсад омадай лайк намон, проблема мешавад. Бира кор кун, зиндагита обод кун, як навигарӣ кун. Мода лайк бе бародар, ман чӣ ман удалить кунам бародар? На телеграм ман удалить кардам бародар. Ба худо қасам мехӯрам ку ифлосам мегӯм дар тарсидам бародар. Айма тарс як нафаре ки зарпа даштагӣ меоздаҳ соати корӣ дорам ромада ҳақиқата гуфтесам, айма тарсидан ака. Э ба имонам қасам мехӯрам, охи ин мардум мара занг мезанад, ман юристи бепули мардумам охи. Э бародар, рӯзаш мешид ман чун чикоро мекардам мардумда? Я намуд аму гудакҳоро фаҳм мекунанд, как будто ӯ ҳамин мақсад ба ғайратанд, ҳамин гапзане чи лайк монед, мо дар Яндекс такси учестам, дар Яндекс такси, дар дигар ҷоҳо бародар, дар дигар ҷоҳо мара навиштиста. Ин ман ҳайрон мешавам бародар, дар ҳама ҷо навиштиста. Мега мо ба қариби Тоҷикистон меем, мо ба қариби агар бираванд як раҳ хати метавонанд, чорғовақ месанд, ақибақиб метавонанд рафта, дига ягон хеле дига наметавонанд омада. Ҳамун як раҳ ҳам чорғов месанд, ақибақиб мумкин бутонанд рафта. Ҳамватанони азиз, виберам кор намекунам, удалить кардем бародар, холи худ удалить кардем. Я ватсап ҳамон связь боши кам-кам. Хай чикор кунем бародар, пеш набоши ишон буд, инам вибер да будем, ишон удалить кардам бародар. Ман Яндекс таксима удалить кардагим ака. Яндекс таксима, ту мефаҳмӣ ту мара? Э мард. Чақадар ё лаънатам ино. Да таво залалшон ба худо қасам дар ҳамин ҷавоно ҳамин гудакҳоро ки як шаҳрванд занг мезад, мегуфт Аюби юрист. Охи ман гуфтесам ман Аюби юрист бепул бародар, ман ҳамин қам қам кор кардагим, ина мара штраф омага, ина мара ихел виза ман нигоҳ кун. Охи бародар, ман дар хизмати мардум будам, ман парамта гирифтам, пул ина удалить кардам. Ба худо қасам ҳамин мардуми тоҷикистонро нав худо додагиаст, соҳиби ҳама чӣ шидагианд, хонаву дар, мошин, раҳ, ҳама чӣ шидагианд, ободӣ чӣ и чиҳое ки ҳастай меганам каломам ки ҳозир мо дорем камбудӣ, и тане ки мо 100% шидест, ҳама 100%. Ҳамин бо мегум дар бораи ҳамин ручка агар гап занӣ то як ҳафта минусӣ шавад. Ӯ ҳамун фақат ҳамун. Зинда бошӣ бародар, зинда бошӣ. Просто ман мехоҳам ки мардум беҳтарин як фикр кунен, ака, як фикр кунен, ки мо бояд ягон связь бояд боша қати мардуми муҳоҷир. Як чиз фикр кунен. Ҳамин бародаре биромад озӣ беҳад бародари хубай, ҳамуро мақсад агар ягон чи боша. Хайр, бародар як дафта ки худ мега, намедонам бародар. Ман қачам дар эфирам, эфирам гап алоқа кардам, гуфт не, ман худам кором оз мешавад, ман худ мекунам, мебурам. Ҳай, мо ҳеҷ кар чикар наметавонем бародар. Зинда бош бародар, зинда бошӣ. Саломат бошед ҳама вақт. Як чи фикр кунен, як чи фикр кунен, ки мо эҳтиромонда як чи фикр кунен, ки як алоқа бояд боша бародар. Ко ягон фикр кунен, бояд ягон рӯи дига хати мешида боша. Илтимостон мекунам. Майлаш, як фикр кунен. Илтимос мекунам, як ёрдам кунем мара. Зинда бошед, зинда бошед. Саломат бошед. Зинда бошед. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Хеле аюб. Хеле мар. Шукри Худо мешавам эфир даем. Саломатчӣ соз. Кору бурут хуб. Меша шукри Худо бародар, ҳами программа ки мо бурмагем кам-кам нав сосиди, сосиди гап. Овоз ма соза ӯзи? Соза, соза, аҷоиб шид гап. О, Дар Тоҷикистон куҷоем бародар? Ма дар Москва. Рафтам бародар. О. Ҳамин рост буд, Тоҷикистон кай рафта будӣ бародар? Тоҷикистон кай рафта будӣ ака? Барои ҳамин риши мавзӯи мо, барои риши сатра. Ту мара нашинохтӣ? Мара шинохтӣ ки ман? Шинохтӣ мара? Ма Шӯҳратам, шинохтӣ мара? Шӯҳрат. Хай гап за бародар, касе бошӣ набошӣ, мо эфир даем. О, машаалло. Ма ҳамин хоино нестан, як ду се саволшон доштум. Не, нестам бародар, нестам ки бубулан гап занам, бубулан гап занам. Ҳамин нигоҳ кунед, ман як чӣ мегум. Мо хуб мардуми мардуми дар ислом беҳад мақсад бисёртар медонем, мефаҳмем, месанҷем, правильно? Ман як савол доштум амвода. Дар сураи Қуръон омадагиа ки ҳамроҳи кофиро ҳамкорӣ накун. Ҳамин хоиноро як савол медодум ки ира чӣ хел бифаҳмем ки алҳамдулилло мусулмонем мегӯянд, қатъи кофиро ҳамкорӣ мекунед? Нестам бародар, фақат мо ради пул кардесем. Имрӯз биромадам, як алоқа биромад через фейсбук навиштан, занг задан, вардошум ки бочаи? Мега ту чӣ мара кофир гуфтеси? Мо да пул дар кура ки зиндагӣ мона дар Европа пеш барем. Амо хоб нигоҳ кунем бародаро, бародарое ки ҳаминҷа дар 1600 кас шитагӣ буд, ман оғотӣ дидум. Масъалаи видеое ки бобои лангарӣ кардагӣ ай. Масъала дар он набуд ки бобои лангарӣ ҳамин гапи ҳамин ҳарома, ҳамин гапи ҳаром задагӣ ай дар гӯши мусалмон бирасона ва ғазаби мусалмононро боло кунад. Мақсад дар ӯ буд ки, мақсад дар ӯ буд ки ҳамин ҷавоное ки ҳозир ҳастай, ҳамиёра нишон бита ки ҳамин гурӯҳҳо қатъи киҳо кор мекунанд, яъне қатъи ки? Қатъи яҳудиё, қатъи кофиро. Ай кофир ина биёян гап занан, биён боло буроян, Фирдавси ҳамун яҳуди ҳаром ҳамёра пул медод, 100% пул медод, пул қатъи гап мезад. Хорошо, дар ҳамун ҳақорате ки ҳамун кардагиай, ӯ ҳақората нисбати бобои лангарӣ кардагӣ нест, ӯ ҳақората дига одамда кардагиай. Баъдан бобои лангарӣ занг мезана, мегӯяд бадбахт, ту мусалмон мегӯй, ту тоҷик мегӯй, чӣ ба ту ин корора, чӣ ба ту ин хелӣ мекунӣ? Мегӯяд гӯш ки дар кор боша, ҳозир тирам мекунам. Лабоят боша, чӣ кор мекунен ҳамин корда? Мегӯй ки э ту далбаёби, ту чӣ хеле хеле ақл дорӣ, гапора задеса. Мегӯяд дар кор боша, ҳозир тирам мекунам. Ту я бехудоӣ мегӯяд, ту я бединӣ мегӯяд, мара мегӯяд ва ғайраҳо, ҳамамона мегӯяд. Хоб, хорошо, ин як мавзӯъ. Мавзӯи дуюм ҳамин ки Мавзӯи дуюм ҳамеа ки вақте ки ҳар як вақте ки як одама кофир мегӯй, бояд далел дошта бошӣ. Барои кофир гуфтагӣ далел бояд бошад. Хорошо. Ман бисёри маҳалло ҳамин хоиноро мебинам, ман ҳайрон мешавам да, худшона олим мегиранд, ай ислом бохабар мегиранд, не ки меброянд мусалмонеро ки дидай ба чишмаш ки бисмиллоҳи раҳмони раҳим мега, мусалмонеро дидай ки дар хонаи худо рафта намоз хондага, мусалмонеро дидай ки ҳар як корашда бисмилло мега, мега кофирай, мега кофирай, ай пеши худаш гуфтеса, ай пеши худаш далел бировард. Нигоҳ кунед ки Аллоҳ барои чӣ пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллама зеҳни навиштан надод, зеҳни хондан надод. Барои чӣ надод медонед амира? Саволи оддӣ, барои чӣ надод? Барои он надод ки, барои он надод ки пагаф ё ки пага фардош ҳамин мардум наган ки пайғамбари Худо ай пеши худаш ҳамёра гуфту навист, ҳамёра гуфту навист. Аллоҳ ӯра қудрати хондан надод, қудрати навиштан надод. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки ҳамин Қуръон ки нозил шид, назананда наган ки ҳамин ай пеши худаш гуфт, ай пеши худаш навишт. Ҳози субҳон Аллоҳ мебиниш, не ақл дора, не тамиз дора, қатъи яҳуд шиштай чақчақ дора, бо сураи Қуръона бировардесай далел, бо ай Қуръон гап задесай. Ҳолон ки дар сураи Қуръон омадагия ки бо кофир ҳамкорӣ накӣ, бо кофир рафтуомад накӣ. Аблаҳи худозадаро бикӣ мега ки ман барои дар Тоҷикистон ҷанг инам хеле ҷудо шава ва разбору чӣ шава, қатъи шайтон ҳамкорӣ мекунам. Ин якумаш. Дуюмаш, э бародаро, валлоҳи қасам хитон ба чишмтон дидем ки ҳамин инсонҳо киёҳанд, қатъи киҳо ҳамкорӣ мекунанд. Хорошо, далел меоранд ки фалонӣ гуфт ки ҳиҷоби та у та. Ҳамин кали Ҳусайн Ашуров паре рӯз дар эфириш гашт гуфт ки ришотон ранги биз. Ҳамаи мусалмонора гуфт. Гуфт ина ҳаста далелош ҳаст. Ришотон ранги биз гуфт. Ин таҳқир нест? Ҷаноби олиро бировардан карикатура кардан, как будто туфли қати масҷид даромадай, чун чико кадай, не ки худшон бадбахтора гапзанишон аби ки мега ришотон ранги биз. Субҳоналлоҳ. Э мардум, камта калатона кор бифармоед ки чӣ гуфтесан ҳамиё? Ин таҳқир неста? Ҳамин таҳқир неста аю? Ришат ранги биз. Хай бародар, риш намемонем, мегӯяд ту кофирӣ, риш мемонем, мегӯяд ту бизӣ. И фирдавсе ки и гапа зад, як як бародар як 8 моҳ пеш ман аз занг заги буд, ҳастам гапҳо. Ман намонда будам. Гуфт ки номер як каса пурсид, касе пурсид, ман гуфтам надорам ба Худо қасам, гуфт шумо Худо надорем, ба Худо қасам нахӯр. Мефаҳми, и гап 8 моҳ, 9 моҳ пеш буд. Яке ман намондам. Ин як одам ай одам. Мара гуфта ки як кас агар бибурая зидди ма дар ҳамин Европа гап занам, ман ӯра семьяша фалон мекунам. Хайр, намедонам ӯ ягон коргари, намедонам чияй, кияй. Ҳеҷ кияй, ҳамин хоинора муттаҳам ба пул кардагиад. Фаҳмидӣ? Хоинора муттаҳам кардагиад. Ба фикри шумо бародар пул рӯй кардагиай, запсшон кардагиай, ба фикри шумо. 100%. 100%. Яке аз сарпарастои хоино ин ҳамин яҳудӣ аст. Ин ҳамин яҳудӣ аст. Агар ин яҳудӣ, агар ин яҳудӣ одами бад намебуд, ира ман ҳама информатсияша кофтум ёфтум. Ин бадбахт, ин худаш ку яҳудиш усуб эста. Ира бо падараш беҳад одами бадбахт будагиад. Ира ман ира бо як ҳози дар ҳамин Москва ҳози полни худ тав тор кардем, ира бо ай оилаи сеюмаш, ай оилаи сеюми ҳамин паданаълата, ин ҳамин паданаълате ки ҳози ҳаст, падараш дар ҳамин ҷай, падари ҳамин, падари ҳамин бадбахт ба нони давлат ҳамин ҳаромира калон кардагиай. Падари бадбахт як коргари ҳамин давлатӣ буд. Фаҳмидӣ? Ёра ман намедонам, бародар. Хайна ман медонам ира. Бачаҳои Фархор ҳамиҷа бошен. Бачаҳои Фархор, и бачаи Абдулло Азиз мегуфтанд, начальник милитсияи Фархор бывший. Аҳмад медонӣ. Чандин занора таҷовуз кардаги буду бадбахт. Чандин духтарора гапҳои қабе задагиай. Аз ҷумла як чози ҳамун занак дар ин ҳами Москва кор мекунад. Ҳамин ҳаромии падари ҳами як фарзанд дорад. Бо ҳама чизоша бировардесем, мо ҳама чизоеро тор кардем уже. Ой бародар, ман ҳафтаи дига як бом фикр кунем, бо як номер кунем, ки ҳамин мардуман гап зананд барои намедонам, як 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 сидиаш бояд бошад. Намедонам чӣ кунам, бародар. Ба худо намедонам. WhatsApp намешава, я WhatsApp букшоед. WhatsApp дар WhatsApp мегиранд, номерҳо дар сайтҳои худшон мемонанд, шумо да мемонанд, бародар. Мефаҳмед чӣ гапа иҷода? Не, нигоҳ кунед, а бародаро, нигоҳ кунед. Мардум ақл дорад. Барои чӣ мемонанд, мондан бигиранд охи. Мо ҳар ҳафта номери нав мемонем, тамом. Гапмонро мезанем, номермонро алиш мекунем, тамом. Ӯ бадбахт. Не, нами WhatsApp ки ман мемонам, WhatsApp ки ман мемонам эфир дай, нами ман эфир даем, нами сайтҳои пидаразода мемонанд, баъд менависанд, занг мезананд, ҳазоро ҳазоро охи бародар, намешавад. Ман намедонам ки тоҷика ё ки ӯ ай бародар. Чӣ хел зур шумо мегӯяд, мефаҳмӣ? Баъд мегӯяд ки шумо моро шумо мегӯед. Хайна бибинем бародар, намедонам. Ман қати мардум гап мезадам, мардум ёрдам мекардам. Намедонам худам тоқа мондагиям. Охи мардум бояд бигӯра минеша гап занад. Мардуми худмон нигоҳ куда, Аюб, мардуми худмон беҳад мардуми чӣ хелия бигӯмад, мардуми зудбовар, фаҳмидӣ? Мардуми дилсӯз, фаҳмидӣ? Мардуми худмон ози намедонанд ки ҳамин одамо киҳо совет мегиранд ва киҳоан ёра сарпарастошон. Ина алҳамдулилла як чазадем бировардем ки як яҳудӣ ки имрӯз мегарда мегӯяд ки 13,000 бародаротонро киштем, фалон омад дастон наёмад. Ина як гапи ҳама пастш. 5201 нафар уже намирӯз ноболиғора. Мефаҳмед? Ӯ бадбахт ҳатто хоҳае ӯ ку валлоҳ қасам ӯ кофири кирд кофира. Хоҳари худша дар армия Израил додаги, ози хоҳараш хизмат мекунад. Дар кофиро хоҳараш дар ози мегумад Зебунисо ном дора ё ки Оишамо ном дора, чизи ном дора ҳамун духтарак, ҳамун духтари ҳамун хоҳарша дар армия Израил будаги додаги хизмат мекунад. Ҳози инами данинам ҳамин армияи ҳамун бадбахтҳои кофирода хизмат мекунад. Ози ӯ бадбахт барои худша оправдат кардан биромада се китоба гирифта қасам хӯрдасай. Эй, ё ку ё шағолам. И ҷавоб метаҳанд бародар, ё ҷавоб метаҳанд. И просто оилаша дар хатар монд, ба худо қасам мехӯрам, и тамоми чиза переводчи, мефаҳмӣ? И оилаша намонд, Аюб, ту намефаҳмӣ. И оилаша намонд. И обрӯи нами аки бадбахти Ҳусен обрӯ ку надошт. И ябораеро дар замин зад, барое ки то ҳол ки тӯҳмат кард нисбати бобои Лангарӣ, тӯҳмат кард ки бобои Лангарӣ как будто ура ай ҳаму динаш, ай ҳаму динаш ҳақорат карда бошад. Ҳол он ки ман записҳои оригинала дорам ки бобои Лангарӣ ура не ай динаш ҳақорат кардаге, не ягон мардум худшон диданд. Ӯ аввал ба мақсади занг зад ки э мардак, даже бародараш нагуфт, занг зад гуфт э мардак, ту чӣ хели мардакӣ, ту чӣ ба худои моро, ту чӣ ба китоби моро, ту чӣ ба пайғамбари моро ҳақорат мекунӣ? Гуфт хуб мекунам, нада боша ози бо мекунам. Дорӣ гап? Фаҳмидӣ? Инам хеле гуфт. Имрӯз биромадай се китоба гирифтай бо дар пеши мардум, барое ки уже и хоино спонсорошона намехоҳанд аз талиш буброяд кияй. Фаҳмидӣ? Уже мо кофтуков кардесем ки бо киҳо қатъи қушай. Фаҳмидӣ? Ами Россия дар Москва боша, илтимос мекунем рӯи кунем бародар, ами зуб мерасад дар театри Российской Федерация, ин миёра. Ҳамҷа бароса, хун ҳамҷа бояд бароса барем бародар. Ё дар ҷа нестанд, воиш ки занг мезананд, угрожать мекунанд, э мо и хелем, мо у хелем. Ман намедонам во чӣ хелиян, чӣ хелӣ нестан, не ки мо алҳамдулилла ҳами як тир задем, ҳами тири задагимон хушвак дар нишон расид. Лицошона кашидем, бировардем. Мо ай пай и кор хела буд, гаште сабдем, ин ҳами корам шид. Лицошона бировардем ки яке ай спонсорои ҳами бадбахтҳо яҳудай. Нарен шумо арсиколара танқид накунед, нарен шумо нао пепси мепсира ай яҳуд гуфта тайпотон накунед. Ина яҳуди оригинал фарзандотона куҷо бурдесай? Ина яҳуд. Яма чӣ бурдем шуморо? Барои ҳамун бачаҳо ба худо сартона кор бифармонед, ба умеди ҳар хел бадбахтон нашен, ба гапи ҳар хел бадбахтонро гӯш накунед. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки э бародар, ман рафтам доли дар бораи риш гап мезананд, ман рафтам як моҳ дар Тоҷикистон истодам, дар 12 соле ки ман дар инҷа хонаву дар дорам набудам. Алло шоҳида, ман ба нами қариш рафтагӣ мара як кас ҳеҷ гуфтагӣ нест, не ки мувофиқи қонун охи ман ҳуҷҷат мекунам, ман бояд ришма бигирам. Ҳуҷҷатам кардам дар кора, ҳуҷҷат ман бояд бикунам ку. То 2015 ра хаб будан, охи ҳамина кабири пешинот кард, охи худаш надоштиш, ҳозир надорад риш. Бубура қисман гап зана ин охи. Барои чӣ на? Эй, мо ҳатто э бародараю, мо ҳатто запсоша дорем, гап задагай бобои лангари мегаш ки э бадбахт, ту чӣ ба мега ай мусалмонӣ, ту ай мусалмонӣ худат дифоъ намекунӣ? Худаш ба даҳаншон мега ки мо дар ҷа агар дифоъ кунем моро мешапанд. Худшон меган, мебаранд маҳкаммон мекунанд меган. Ман гуфта будам дина эфира жалоб задан оз дар правекай, ман гуфта будам ки дар як соат чор чира менависанд шон, мехонанд, якум зидди ислом аст, бояд зидди ислом гап занӣ. Баъд подписшона мегиранд, баъд мега ина ман 10 евро ё ки 20 евро барои кӯдакот зиндагиро пеш бар. Бале бародар, бале, ин гап дуруст. Мекунанд ё любой корро мекунанд. Ман алҳамдулилла шукрона мекунам ки ватанам озодай. Соати 3 шав мебурам, соати 4 шав мебурам. Ҳамин хона мебурам, мерам, медонам ки дани дари хонаи ман ҳеҷ ка намеояд. Хонаи ман ҳеҷ ка лиғат наме. Ин бадбахто ку ё ҳаракат чон, ин ҳамин сари, ин ҳамин қудрат, ин ҳамин яҳудоро болои сари мо дабо калон кардану бояд мо ба гузи ё лабай бигем. Фаҳмидӣ? Ин ҳамин қакора ё. Яки иншаалло ба мақсад чон намерасам. Ё зуршон ба мо шумо нарасид. Яки мо просто буромада як муҳоҷирем, буромада гуфтесем ки шумо як ҳаром буден, ҳаром меред. Зинда бош бародар, охирон дам худат ташаккури зиёд омадӣ. Алло нигаҳбонат бошам. Зинда бош, зинда бош. Бале. Хайр, лицота ишон мете, охирон одам худати, лицота ишон мети? Салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Лицота ишон мете? Охи салом додем. Охи лицота ишон мете, ман безор шудам ҳамин шумо. Як ҳаёт як худ мард я лицота ишон мете. Охи нишон мете. Лицота ишон мете? Нишон метем, ту ҳайс мебинӣ. Э ҳаром, лицота ишон мете, ман барои риш қатитим ман гап мезанам. Ту худат риш дорем ту? Лицота ишон мети ё не? Бара зан табгон. Позор, позор. Просто позор вам. Неки шумо ҷавоб метем, позор. Мефаҳмӣ? Позор. Тамом брат шуморо чуне ки вақт соат мешавад, шумо ҷавоб метем. Бимбирен арсонда, бимбирен. Ман бошем дар ҳаёт бибурен лисоха дига бизанем. Акуш гап назанем. Алло. Салом алейкум. Салом алейкум ака. Салом алейкум ака. Аюб созӣ хубӣ ака? Шукри худо бародар. Намеяд маҷбур омад, қабул кунем, гап занем барои риш ахурат. Ана ки оз ана ки гуз зан табгон ку, ман зане ма бугон ба ҷои ама тура ахурат карда, ахурат карда ака. Акаҷон, мо хафа намешем, пус и наму арбиёи наму лаънатчиё, кабири пус изо бикаша. Ховари лаънатчиёра хар бугӯ, э, даюсои ҳаромо, Мамад Иқбол, нав дигариёт ҳамат гӯш кун, занои ҳамата хар бугӯя, ки сиёвлодо гудакҳои бечора ба худтон ҷалб накунед, ин мардуми тоҷика хеле гумроҳ накунед. Мо мегӯем ки ватани мо ватани беҳтарин дар ватани беҳтарин зиндагӣ кисем. Пешвои муаззами миллатмон беҳтарин пешвоа. Ҳам ха гуфтанем ки ҳамин бачаҳои ёш гумроҳ нашаванд, дар ҳамин роҳи бад нараванд. Не ки наи бачае ки дар омад ҳақорат кард, худо ба ҳамин ҳақоратҳош бизанад, ман зан ва фалон кунам, модарш фалон кунам ба ҳамин гапҳош ки шуморо ҳақорат кард. Мо мегӯем гап занем, гумшон акаҷон, бояд ай мо тарбия бигирем, мо бояд. Бисёраш гаштест. Не ки акай лицома нишон дода наметавонам. Зинда бош акаҷон, беягон чи. Ман вора ба лицо бояд қабул кунам, мардум мехоҳад. Ман ҳамун бачае ки тара ҳақорат кард, ман ҳамун бачае ки тара ҳақорат кард ку, ман ҳамун ҳақораташам дар худаш кардагӣ. Ҳақорат накард акаҷон, ҳақорат накард. Ба мегӯянд ки очаи шумо, очаи мо, очаи мо, очаи шумо. Ай очаи хуш ҳақорат кард. И аромо, и аромо бо аки аки гуфти чо пешгирӣ мекунанд ки мо хеле хеле ина та агар падарат даст ақл дошта бошӣ мехоҳӣ мардаки хуб ҳақорат мекунӣ, дар падар ё то очат налат саги лаҳин. Ман ба худо ҳамин чизое шумо тамошо мекунам, ман тарафдори худатон, тарафдори Тоҷикистони, ҳамон гуфти чо ватани озоди худамон, ҳамин тамошо мекунам, ба худо намедонам ки ман сарам вайрон шавад ки ягон роҳ бошанд, ҳамин бирам дар ҳамкуншон ҳамин пума бизанам, ҳамин ягон намуд бикушонам одаморо ба худо. Ҳаракате ҳастанд ки оли дардаш Фаррух, Фаррух, Фаррух. Нобути ма миллат ҳақорат кесан, гӯш ки охи бародар, бар ҳамин охирон худати миллат ҳақорат кесан, гӯш ки гили пеша ни гили пеши шуморо нигоҳ кун. Ман ҳамин духтар ҳамин чӣ гирта кардан дар кор. Баъд духтари Мамад Иқбола. Эй худо лаънатшон кунам. Зинда бошӣ бародар, зинда бошӣ, мо якам та проблема. Ман ака Аюб, тарафдори худатам, худои ҷон, ватан ака Аюб, як минут дига. Ака Аюб. Гап за, гап за. Гап за, гап за. Мо ҳамин тарафдори худатем, тарафдори ҳамин сулем, короче, тарафдори Тоҷикистон, ҳамин пешвои муаззами миллатмон доим нахе сарбаланд бошад, доим дар соябони мо бошад, ватанмон нахе тенҷи ободия мо ба ҳамин шукр мегӯем ки падари мо дар озодӣ мо худмон дар озодӣ. Худо нахе ҳазор солига умр бина, ҳазор солига президент шавад. Зинда бош акаҷон, зинда бош. Омин. Ман акаю панод ба худо. Зинда бош. Хай биёем ку гап занем, ку бимонед, чотона бимонед, гап занем охири. Дидем мардуми шаҳри Тоҷикистон даже ба забони русия ҳақоратшон накардеста. Салом алейкум. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалом. Аюбҷон, чӣ хелӣ? Шукри худо бародар, шукри худо. Саломатиёт, курут хубай? Аҷоибот бародар, аҷоиб. Бахшиш ки бародар, ман мошинам боз як кор қати омадагӣ. Не бародар, метавонӣ барои ҳамон кориктар. Метавонӣ чиста бикушӣ. Корик айда? Гап за, гап за. Метавонӣ бикушӣ. Бародари Аюб, бародар, ман як гап гуфтаниам да. Мисоли гап ҳамин одамо мебуроянд ҳамиҷа ҳақорат, дашному ҳама ҳамин корро қати машғуланд куда иҷа. И ягонташ и бефоида айда, и хе фикр кунӣ, агар ҳамун одамое ки ҳамун хоиное ки ҳароманд, мисол ҳамо ҳаром бошанд, бояд мо ҳам ҳамутарӣ набошем охи. Раҳма бо падар, бале. Диди ки ман имрӯз акаҷон, ай ман кабинирам крисаш ман дига ягон гап нагуфтам, криса фақат гуфтесам тамом. Ӯ криса акаҷон. Не, ман дига майли охи, просто ҳақорат накардесам дига. Гап зад. Просто дар инҷа як чизае ки мисол одоба нишон додан дар корае ки мо ай ӯо фарқият дорем ба одоби худмон, мисоли гап да. Не то что мо ранги ва ё саг нестем ки буроем ҷакем ҳамун бори ҳақорат кунем, дига кунем. Барои ҳамон қа Аюбҷон камтар ҳами вазъияти ҳами ҳақорату дига дашнома камтар кунанд, ҳами бародаро хубтар мешава мегӯм. Кӯшиш кесам бародар, кӯшиш кесам, ҳами мо да бародар бояд эфир бисёр кунем, на WhatsApp дорем ака. Намедонем чӣ кунем. Барои мардум И WhatsApp обязательно кадан дар курай. WhatsApp обязательно кадан дар курай. WhatsApp доштем, номери WhatsApp мегиранд, чумо каналҳои чумо да мемонанд, занг мезананд педико. Барои ҳамон бародар намедонем чӣ кунам. Бояд мардуми оддӣ чӣ қадар видеои пешина тамошо кард акаҷон, чӣ қадар одам мебуромад гап мезад. Бародарои Падарои 80 сола мебурманан гап мезадан. 80 сола аз ҷо медонад? Видеора Аюбҷон, ман видеора мекушам ки сирена гирона ихе маргат кадаиста, бароям қа мекушам да, майли? Бале, мо бародар, ман ӯра фақат қабул мекунем ки ман бояд урожора бибинам. О, гӯш куда, Аюбҷон, мисоли гап ки ҳами ҳаром, ҳами одамое ки ҳамо тарафдорои ҳамоанд, ҳамо любой таш мебуроя ҳамиҷа бесавода, ягон далелу ягон ҳуҷҷату иҷа омада, мисоли гап, хай мана ихе кадаге, ранги занак ухе кадаге. И агар ихе фикр кунӣ, мисоли гап, ту агар ҳаму пешравии давлата, агар ту да фора ки давлат пешрав боша, ту биё давлат да ягон кор кун, ту ягон кор кун ки давлату пешрафта, пештарин давлат боша. Кадом давлат, мисоли гап, камбудӣ надорад? Ту биромада бугӯ ки инами давлат, инами давлат пешравӣ надорад, мисол дорад, камбудӣ надорад, бага. Ман ҳо мегум, на самом деле, любой давлати пешрафта камбудӣ дорад. Унамо хоино, гӯш кунед шумо, любой давлати пешрафта камбудӣ дорад. Свет пеш аира бадтар буд, ҳозир шукронаи Аллоҳ созай, бо аи ҳам соз мешавад, не ки сабр дар корай. Шумо набород ҳами Тоҷикистона мебуроен, камбудиёша гав зада, ай ҳамура бадтар шумо кардаистен, хоино. Шумо да форида иста ки халқ бихеза, ба якдигарӣ биҷанга, ба ҳамуҷа хунрезӣ шава. Ҳамин шумо да форида истай, мисоли гап. И як ҷанг шидаги давлат 50 сол қафо мерава. Шумо ақл надорем ки ҳамуҷа мебуроен, мегӯен ки давай ҷанг кунем, давай ҷанг кунем. Кадом ақл қати мегӯен э ҷанг кунем? Нагуфтаеста халқ бедор шава, халқ бедор шава, мо ҷанга намехоҳем. Халқ бедор шава, ӯ ҷанг нашида чӣ мешава? Ҷанг мешава. Ту дуромадагӣ халқ бедор шава, халқ о ба гапи ту ахмақ чива халқ бедор мешава? Шукронаи Аллоҳ, кадом давлат эмигрант надора? Кадом давлат? Ту мада гап за, ҳамо Америка, Россия ҳамаш эмигрируд мекуна, любой давлати дига мерава, хориҷа кор мекуна. Лично халқи Америка дар Россия кор карда гашта, халқи Россия дар Америка кор карда гашта. Ака мурда чорта халқи Тоҷикистон буромада Россия, як хелиш хонданӣ омадаиста, як хелиш коркунӣ омадаиста, о кор мекуна, коркунӣ омадаиста. Ҳамора бугӯй ки э мо иқа муҳоҷир дорем, мо иқа чӣ дорем. О шумо ай куҷо гирифта ин статистикара гап задаистен шумо? Мо 2 миллион, 4 миллион халқи мо дар кӯчай, ай кадом ҷо гирифтаистен шумо ин статистикара? Намирӯз Радио Озодиро тамошо кардам, ба гуфтаи шумои Иқбол мегӯяд ки 3 миллион дар территорияи федератсия. Намирӯз Радио Озодӣ ки ҳамаи ҳамн чизое ки Радио Озодиро гирифтесан, мондесан, гуфт ки 1 миллион поён, 1 миллион муҳоҷира, 1 миллион. Лекин ма ба через як бародар урус задум буромадам, гуфт ки Аюб, қариб ами як соли охир қариб 680 чанд ҳазор дохил шудагия тоҷик, 700 чанд ҳазори кор мекунанд. Иминан ами чиода ами патент кардагиян, қариб 800 ҳазор да хестеса, бародар. Иҷо ё намеган як бор ки одам ташаккури зиёд биган ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ки қариб 700 ҳазор хондеса, 700 ҳазор якум ҷора гирифтеса, якум ҷора гирифтеса, бародар. Як бор гапро гап намезанам. Иқадр студентҳо буромада гап задесан, байрақи тоҷика боло кесан, ягон бор ёра гап намезананд, мефаҳмӣ? И бо иҷа чанд қа бачаҳое ки инамиҷа UFC дан, мисоли гап, дига дига аренаода ҷанг кадаиста, дига дига аренаода ҷанг кадаиста, ӯ коркунӣ омадагӣ нестанд, ӯ беҳтарин дар ҳамуҷа ҳаёташ, просто иҷа омадагие ки ҳами Тоҷикистона байрақша боло мебардорум гуфта, баланд мекунем гуфта омадагия. Ака ҳамаш эмигрируд када омада иҷа кор накадаистай ку. Ма бародар, хай бачаҳо омадаистай, мисоли гап, кор кадаиста. Ватсап буд, як чемпион қати мара занг зад, медалоша нишон дод, гуфт ҳад ба пеш мо бояд байрақа ҳар минути секунд бояд боло кунем, мо ҳам кор кардаистем, ма пишти лаънатиё қариб омадагӣ мо ёра шикаст метем. Чемпион ки ман номашро намегирам, бародар, видео хади нишон дод, занг зад, именно дар чӣ буд, Арабский Сауд гостиница иштагӣ буд, ӯ ба пеш фақат зиғ наша, гуфт ҳамаш хуб меша, ягон ёрдам, гуфтам ягон ёрдам дар кор нест, гуфт мо бояд ҳар минути секунд байрақа боло мекунем. Мо ани кор кардесем. Ту тоқа нести. Мо ани кор кардесем, мо медонем ҷилаи дихайр кор кунем. Ту фақат корота пеш бар аҷои бута. Бародари азиз, мо бародар гӯш куда, аю. Аю, инами Россияда ки ҳами хоиноя пайравшонай, ё ранги мирған. Инами ба ҷо мешан мегардан. Ягонташ дух надорад буроя ки биё инаиҷа мисоли гап гап мезанем, любоиш қати мерем гап мезанем, ӯ проблема нестай. Любоиш қати бачое ки бародаро ҳастанд, любоиш қати не ки ӯ кадомиш дух мекуна, биё ина садавот биё, биё дигар ҷо биё, кадомиш дух мекуна гап мезанад ҳамуҷа. Э бародар, таи мард надорам. Вақте Иқбол як видео бародар рӯй кеге мега ки ма бобуром мара рад мекунам, ман бобуром мегӯш ишу гӯш ки ту ту чор ту ки ҳасти ки ту мара биё, ман ин пулта дур дангала метам ба як пара. Но якум саволи ма ту дар меяй ки ту гуфти ки Исоқ Фариба бурдан, изнасиловать кардан, ма видео дорам. Мо отказ кардеси, ту бояд бахшиш бипурсӣ. Мара гуфти ма тура бурдан МВД бар амният тура зинот кардан, исис кардан, боз отказ кардеса. Ма қабилам, мега ки худш дар Фейсбук навиштаги, ман дар Фейсбук ма бародари азиз, ба худо қасам мехӯрам, даже футболка ма қабилагӣ нестам. Мефаҳмӣ? Не, ё ака ҳамихелиян. Ё ҳамихелиян, аю. Как будто ма хак кунам, ё ма видео дорам, мегам, ма видео дорам. Не ки ман қабилам, не ки дарбаёб отказ кард. Мефаҳмӣ? Не, ё ака ҳамихелиян, ё ҳами не навиштаги, не навиштаги Аюби фалон, Аюби фалон вардо, рӯшашон та ку мард бори гап занӣ, мард бори. Ё мард нестан акаҷон, ё мард нестан дар ҳаҷо. Мефаҳмӣ? Ман мехоҳам ки қати мард гап занам, акаҷон, қати мард. Рост шав гумон бародар. Боварам кунед, на бародар, мехоҳам қати мард. Не, мо ай пушти ҳамиёем, ай пушти ҳамиёем, иншааллоҳ ёра якта якта қатишон гап мезанем. Мисоли гап ки мо ягонта ёра бурда як ҷо шинонданӣ, як ҷо заданӣ нестем. Просто ёда фаҳмондан дар кора ки эй халқ, ин овози шумо охи ай пушти ҳамун якта нимта мирғо хестаестен, пага Тоҷикистон охи чӣ мешава? Ранги шумо мирғо охи ҳама ҷора ҷазир карден, риден ҳама ҷора. Агар ихе бигирида гапи нито гап занем, ридагиян ҳама ҷора. Давни давно бародар, давни. Охи бояд дина баромад гуфт ки тамоми миллат мо рақс мемонем бародар. Охи намедонам охи. Ман ту чӣ мехоҳам бародар? Аюб ҷон, паноҳ ба Аллоҳ, майли саломат бошӣ бародарҷон, мо ака кор даем. Саломат бошӣ бародар. Аллоҳ нигаҳбон. Майли хоб. Чӣ кунем бародаро? Комментария бинависем, илтимосо мекунам. Мо дар WhatsApp дар кораи мо да бояд мардум занг бизанад. Чӣ кунем? Ку ягон роҳ медонӣ? Бия бинависем бародар. Чӣ кунем ки мо бояд связда бошем? Чӣ кунем? Бовар кунед накунед, дар программа Яндекс такси навиштаистам, мефаҳмед? Хаб намекунам ман, ис гӯш кун, Иқбол, любой корро бикун. Ман намедонам шумо чӣ мехоҳед. Ман нав ба мақсад расидаистам. Нав. Ман нав ба мақсад расидаистам. Ҳеҷ вақт не. Намехел одам пурай, Иқбол. Намехел одамам пурай. Иқболи шумо мебахшед мардум шекли. Намехел одам пурай. Шумо дар WhatsApp дар пурай, барое ки мардуми оддиам бояд гап зананд. Чӣ кор кунем? Чӣ кор кунем ки WhatsApp-и мо бимбирем арисонда паданалат? Ҳаст ягон кас ку бигӯяд рӯқати гап занем? Зинда бошед мардуми шаҳри Тоҷикистон. Ҳар рӯз видеоро дидор шем. Эфир ҳафтаи дигар рӯзи сешанбе. Зинда бошед. Лекин мо кӯшиш мекунем ҳафтаи дигар як балон мекунем. Намедонам. Ман худам намедонам чӣ кор кунам. Не ки қати бародарои уже динай алоқа даем, бояд ягон роҳ кардан дар кораи бародарои ғарибе ки дастгирӣ мекунанд. Номер телефони хидмат додагӣ аст, ношо қариб як чанд нафарам. Мо бояд як фикр кунем ки мо бояд связь дошта бошем. Связь бояд бошад. Зинда бошед мардуми шаҳри Тоҷикистон.